дилро бо мушт ҳимоя намекунанд, дилро бо дил ҳимоя мекунанд. акнун бигӯ, тура ки ҳимоя мекарда бошад? ҳуҷум ба муқобили як нафар? ин далерӣ нест. چه احوال است؟ چی شده است با تو؟ با تو میگویم گپ زن. همه تینجی است مادرخان. تشویش نشوید. رو زودتر دستوریت را شوی. پایان فرا منتظرت میشوم. زود باش. бобуна, рӯзи сеюм аст ки хурҷини ту холӣ меояд. ту номуз дорӣ? дар қабилаи мо муфт хӯрдан ҳаром аст. аз ҳамон лаҳзае ки кӯдаки ҷугиро огардон мешавад, аз паи ризқи рӯзӣ мебарояд. паго чӣ хел ту шавҳар мекунӣ, бурдану ёфта оварда наметонӣ ба хона рафт? аз дар ба дару аз кӯча ба кӯча гаштана қувватам намон додо. касе хайр кардан нахоҳад айби ман чӣ? дурӯғ нагӯ. мардуми тоҷик хайрхоҳанд. хурҷини ҳамаро пур мекунанду аз туро холӣ мемонанд. аҷдодони мо ба чандин кишварҳо кӯч бастан рафтанд, аммо тоҷикистон файзу баракати дигар дорад. аз паи ризқу рӯзият шав духтарам, аз паи ризқу рӯзият шав ки паго азоб мекашӣ. хес хурдана бас кун, ақаллан биё ёрдам кун. о чӣ кор кунам? ма нонпораҳоро ҷудо кун. хушку пупанакдамидаро барои эми гов гузор. мулоимашро барои хурдани худамон. набояд. ту набояд чунин мекардӣ. охир одам таваккал ба худо ба ҳар куҷо по намегузорад. беҳуда нагуфтанд ки аввал бубин ҷои худ, баъд бимон пои худ. шукр кун ки соқу саломат омадӣ. вагарна ман ба падару модарат чӣ мегуфтам? модархон, вақте ки дил бихоҳад пой беихтиёр равон мешавад. не бачам, ин хатои маҳз аст. охир мо ба гуфти дил битозем. о ин пойҳо моро ба бисёр ҷойҳо мебарад ки аз он ҷо баргашта наметавонем. ақл бачи, ақл бояд роҳнамои мо бошад.
به هر کاری که دست میزنی اول آن را به ترازوی عقل گذار. اندیشه کن انا بعد به خلاصه بیا. فهمیدی؟ با خلاصه اومدم مادر خان. ولی چی ولی؟ بید خوبترش پگاه بیا مادر خان. پگاه میگویم. حالا استراحت کنید. با دیدم علاو انداختی و باز استراحت کنید میگویی. اینجا از داخل؟ تینجی است تینجی. یک خبری خوش دارم پگاه میگویم. مایلش من راضی بچم. ولی پیش از خبری خوش گویی که اول ماشین رو ساز کنن. پدرت ندیده. حتما مادر. شب خوش بچم. شب خوش مادر خان. نغز استراحت کنید. خوب بچیم. خوب تو هم. خیزر وقت کار شد. خیزر ریسقت رو از در مردم جمع کن. شب ساعتی چندم؟ صبحت بخیر بچم. صبح بخیر مادر خان. خوش اکنون میگفتگیستی خبری خوشت را. مادر خان با امتحان دیر میکنم. چند دقیقه دیگر مونده. 1 دقیقه تو مشخص بگو کفایه. 1 دقیقه من تو رو میفهمم. مادر خان برای این روزی دلی من 24 ساعت کم است. شما 1 دقیقه میگویید. شوخیت رو بس کن. جدی شو. گوش میکنم من تو رو. کنی گپ زن. خبری خوشم این که شما چای ندارید کن. خان میخواید مادر خان؟ نه بچم تشکر. خبری خوشم این که من شبا دیگر دیر نمیایم. شیطان میلش بچم رو امتحانت رو با سری بلند سپر. بیگاه که آمدی همه آن چیزی که هست
بینغمه فریب راستش رو میگویی؟ همین خیل؟ کشش میکنم مادر خانم. مایلش من وقتم کمتر موند. مایلش بچه. من چی خوشت نامد؟ اگر میفهمیدم تماما به این طرف تاب نمیخوردم. برای چی؟ از من یکون بدیه دیدی؟ ها دیدم. برای روی مالی مرا آوردنت. من از منظر دشنامی زیاد شنیدم. منظر؟ کی است منظر؟ کارت نباشد. تو خودت کسی که من به تو حساب بودی ها؟ صدقه کردی؟ 1000 رحمت. اکنون راه سفید وقتی کاری ما رو نگیر. کاری تو همین است؟ ها کاری من همین است. چی جایی خنده است؟ من رو همراه خودت به کار نمیگیری؟ مسخره میکنی ها؟ بغیر صدقه تو به کار دیگر حقوق نداری. پس چرا دوری میجویی؟ نزدیکتر بیو. طلب کن هر چیزی که میخوایی من برای تو مهیا میکنم. چی میخوایی باز؟ 1000 رحمت. بسیار چیز میخواهم. ولی اونها به دوش تو نیستن. پس به دوش کیستن؟ به دوش من نباشن. راهی سفید. رحمت ای دختر گلیست. من برای تو باز صدقه دارم. салом, марҳамат, хуш омадед. Чӣ хизмат? бисёр гам назан. Аз ҳама куртаи қиматата нишон де. Мана куртаи қимат? Марҳамат. зард не. Дигар ранг. ту чӣ мехоҳӣ манзар аз маро гардонад? ман на манзаро мешозам, на ба ӯ кор дорам. Куртаи қимат гуфта нишон додам. инашро нишон де. вай ранги зардро бад мебинад.
ана инаш мешавад. мезебад мешавад. ба паси парда гузаред, ба андозаи худатон чен карда пӯшед. не дар хона мепӯшам. ороишот ҳам доред? ҳа, марҳамат. ана марҳамат. кадоме аз инҳо манзара об мекарда бошад? ин қадар манзар гуфтед, кӣ бошад вай хушбахт? ту кора набошад? ман аз ту напурсидам ку барои занат шавҳари чандумӣ? те инҷа ман аловаке. ба ман як об меорен? меорам. фақат тез кунед. марҳамат. модархон, ман ба як ҷоги духтар ошиқ шудам. чӣ? нахот. ин чӣ хушбахтист? о вай, малика кӣ будааст ки дар байни ҳазор духтар бахт насиби вӯ шудааст? туй мекунӣ бачам, туй. бахшиш, модархон шуморо ба ҳуҷраи худ даъват дорад. майлаш, гӯед ки ҳозир меравам. хоб шудааст. модархон, ман ба як ҷоги духтар ошиқ шудам. хел намешавад. самимитар бояд бошад, самимӣ. модархон, ман ба як духтари зебову маҳин, ба як духтари ҷӯгӣ ошиқ шудам. ошиқ. шумо чӣ мегӯед?
جوگی دختر؟ یا توبه تو خودت میدانی که چی ها میگویی؟ یا از عقل بیرون شده ای؟ من فهمیدم که با شنیدن این خبر اوضاع شما یک باره ویران می شود. ولی مادرخان دل را فرمان داده نمی شود کو. از بین همه ایمان دخترانی که شما پیدا کردید یگانه او به دل من راه یافته است. این راهی خطا. برگرد از این راه حالا که دیر نشده است. گوش کن، تو فرزندی یگانه این خاندان هستی. میراثی دولت و ثروت این خاندان به نام تو گذاشته شده است. سرور خواجه هیچگاه اجازت نمیدهد که یک جوگی دختری به نام و نشان میراثخوری اجدادی بزرگ شود. اما بعضی وقت مادرخان ثروتمندان یک لحظه شادی را با زر خریدارند نمی‌یابند کو. ثروتی که والدان برای من باقی گذاشتند به ملکت چی معنی دارد؟ بس! اگر باری دیگر از آن جوگی دختر یادی کنی خودم رفته به والدانت خبر میدهم. فهمیدی؟ از در به در و از کوچه به کوچه گشتن قوتم هم نمو. هیچ کس خیر کردن نخواهد. ای بی من چی؟ تو فقط یک گپ داری. همین روز من 3 بار آورده خالی کردم. دادات چند مهره و حلقه فروخت. خواهرت 60 سامانی جمع کرده آورد. همین تو که بر اومدی درهای مردم بسته می شوند و کیسه هایشان خالیه. تخلت رو با من این را سوزاندن در کار. برای چی؟ چی خیل برای چی؟ رحمتی مادرم میگفت که خلطه جوگی به خانه خالیت خاصیتی بد داره. در خانه قحطی میاره. برکت گم میشود. هر باره که خلطه های خواهرم خالی می آمدن آنها را به علا می پرتافتن. ایست؟ اینو از کجا؟ دستپانه؟ زر و زیور؟ کورته نو؟ از کجا اینقدر چیز؟ من زر خرید. او امروز گوش رو فروخت. مرا دید که خطم خالی گریه کردم. زیغ نشوم گفته از سری پولی ملهایش خرید. من زر خرید. گرید مردک. دروغ میگوید. این دختری قبیله ما به خطایی های جدی راه داده است. هم پدر و مادر و هم پیران اجداد را فریب میکند. از رسم و آیین جوگی ها دست کشیده میل شغل دیگر دارد. از پیش او را مشکلات خانواده شدی است. شأن و شرف او در بین اولاد پست می شود. کی باشد یاردم کنه پیران، قوت ده پیران. کی باشد این دختری قدر است. مادر خان، شما متین رو از ما دیده خوبتر میدونید. فرزندی ما هم باشد شما او را به وای رساندید. باید سری این راه خطر را بگیریم. من شاهزاده یک و یگانه خود را به یک جوگی آواره‌گرد نمیدهم. کلین من باید ملکه حقانی باشد. من هم عیناً چنین فکر دارم.
вале ӯ мегӯяд ки дилро фармон дода намешавад. дар ин хона ҳама чизро фармон дода мешавад. зиндагии амириро ӯ ба филмҳои ҳунарӣ монанд набинад. гарчанд дар айёми кӯдакиаш ману падараш дар сафарҳои хориҷӣ будем, вале аз дур тамоми хоҳишҳои ӯро иҷро мекардем. имрӯз наметавонем ба ҳамаи фикрҳои ӯ розӣ шавем, зеро акнун ҳар як иқдоми ӯ метавонад ки вазъияти ин хонаводаро таъсирбахш бошад. дуруст мегӯед хонум Сарватбегим. гапатон ҳақ аст дуруст. куртаи нав, зару зевар, аз куҷо ин қадар навигарӣ? очам харид. барои чӣ? барои чӣ не, барои кӣ гӯй? пас барои кӣ? барои манзар. барои он ки манзар дида дар фикри тӯй шавад. манзар дар фикри тӯй ҳаст. фақат камтари дигар сабр кун. сабр то ка ин қадар сабр? ба ман не, ба додод гӯй. маҳру молро камтар кунад, то ҳол ман маблағи заруриро ҷамъ накардам. чӣ хел тӯй барпо кунем? ин барои ман муҳим нест ҷон. муҳим он ки ҳар шаби умри боқимондаи ман бо ту рӯз шавад. айнан ман ҳам ҳаминро мехоҳам, ҳатто зиёдтар аз ту. бовар намекунам. чӣ бояд кард ки ту бовар кунӣ? ба як бӯсаи гарм мешавад асал? бӯса ба куҷо? фарқ надорад. не, пеш аз никоҳ беодобӣ намекунем. ин беодобӣ нест, ин машқ аст. чӣ хел мо бетаҷриба амал мекунем? ин таҷрибаро ман мехоҳам дар шаби аввал биомӯзам. пас интизор шав ҷон. хубтараш аз донистани мо пай набарад. бигзор донад чӣ ҷои пинҳон кардан аст. вай бо кадом ақлу заковат ба духтари ҷугӣ ошиқ мешавад? не дадиш, ба хубӣ ҳал кардан лозим. бо иғво бардоштан якбора масъала тезу тунд мешавад. ман худам медонам чӣ кор кунам. чӣ кор мекунӣ? шин ман фақат себ мехоҳам оча. ина себои ба мазза ма. ба дарича баро тез. ин бегоҳ муҳаббатро ба хӯроки шом даъват мекунем ва ҳамзамон ӯро бо матин шинос мекунем. яъне дар интихоб хулосаи ману шумо муҳаббат аст, ҳамин хел? тамом. хуб фикр кардӣ? албатта, аз муҳаббат дида мо арӯси хубтару беҳтар намеёбем. барои он ки духтари хоҳари ту аст, ҳамин хел? не сарвархоҷа, барои он ки меросхӯрони сарвати мо зиёд нашаванд. дар ёдат бошад, ин васияти биби калонамон буд ки мегуфтанд аз худиҳо гиреду ба худиҳо диҳед. бегонаро ҳеҷ гоҳ роҳ надиҳед.
ва ман чӣ тавре ки духтари холаи ту мешавам муҳаббат ҳам ба Матин духтари хола мешавад. кане ҳоло худи ӯ ҳамроҳи мо наҳорӣ мекард? намедонам, ман ҳам ҳайрон. аввалҳо пеш аз мо мефаромад. модархон, лабай Сарват бегим, ягон хизмат буд? не, модархонро гӯй назди мо биёяд. хуб шудааст, ҳозир мегӯям. кани Матин, наҳорӣ хӯрӣ наомад? вай субҳ барвақт хист. наҳорӣ нокарда рафт. вай имрӯз имтиҳони дуюмашро месупорад. имтиҳони якумашро чӣ хел супорид? шумо тафтиш кардед? албатта тафтиш кардам. бо баҳои аъло супорид. имрӯз ба хӯроки шом муҳаббатро даъват кунед. мо ӯро номзади Матин интихоб мекунем. бо сару либоси хеле зебо биёяд ки домод дидан баробар об шавад. хуб шудааст хонум Сарват бегим. фақат Матинро хабардор накунед. гӯед ки барвақттар биёяд. тамом. хуб шудааст. ҳатман. боз ту? боз ман. ҳолоам ба дилат роҳ наёфтам. не албатта. аз рӯи ту шуда ман нуқтаи корамро алиш кардам. боз дар ҳамин ҷо ҳам пайдо шудӣ. ман туро ҳамеша дар ҳар куҷаям бошӣ меёбам. ҳатто агар дар бешаи палангон бошӣ. баъд чӣ? дар куҷое бошам набошам? аз ту нестам. бо гап дорӣ? дорам. аз кистӣ? аз манзар. номзади ман. боз гап дорӣ? дорам. бо ман дӯст мешавӣ? намешавам. дар қабилаи мо дӯсти байни марду зан норавост. бо гап дорӣ? боз дорам. аз дасти ман садақа мегирӣ? мегирам. ин касабаи аҷдодӣ аст. фақат бо як шарт. бо чӣ шарт? дигар суҳбат намекунем. ту садақа медиҳиву ман садақа мегирам. ҳар кас аз пайи кори худ. ман розӣ. танҳо як хоҳиш дорам. гап зан. ту ҳамроҳи ман дар мошин мешинӣ? ман як даста пулро пешат мегузорам. ҳар дақа худат аз он гирифтам. дигар тамоман гап намезанем. як гирди шаҳр чарх мезанем, боз туро инҷо оварда мефаровад. мешавад? намешавад. дар мошин ношишта ҳамин ҷо кунем ин корро? не, намешавад. инҷо мумкин аст ки маро дӯстону пайвандонам бубинад. боз ин ки манзар метавонад биёяд. бештари вақт ӯ бо аспаш ба сари ман меояд. ана дидӣ? барои ҳардуямон хуб шуд. ҳам барои ту хуб аст, ҳам барои ман. аввал бастаи пулро барор. мана бастаи пул. ҳамаш аз ту. медонӣ ҳа? тамоман гап намезанӣ. гирди шаҳр як давр мезанем, маро зуд оварда ба ҷоям мефарорӣ. албатта. марамати сар.
духтар он нест ки шумо дар пешинед ва пул додан барои шумо осон бошад. اویستا کم کم با شهرم تماشا کن. منظرهای زیبای شهر دوشنبه رو ببین. ба ягон бор ин қадар дер намекард. Бутун ташвиш шудам додош. Басгул? О Басгул! Лабай додо. Инҷа биё тез. Рав тез хонаи манзар шогӯй ки дадом ҷеғ мезана тез биёй ба иҷара. Майли. Тез кӯ. گرفتن گیر. این همش برای توست. شد بسای اکنون مرا به جای خودم بر. چی؟ نفهمیدم. نفهمیدم. مرا به جای خودم بر. салом холаҷон. салом. салом духтарҷон. ин қадар зебо пӯшидаӣ. ташаккур. ассалом модархон. ва алайкум. ва алайкум. ва алайкум духтаракам. духтараки ширинам. хуш омадӣ. аз ҳар қадамат файзу баракат реза. марҳамат духтаракам. Йо, марҳамат. ба Матин занг занед. гӯед ки тезтар биёяд. падараш ӯро пурсида истодааст. хуб шудааст хонум сарват бегим. хуб шудааст. марҳамат. ташаккур. хуб асти духтарҷон? очат хуб аст? шукр, ҳама хуб. салом гуфтанд. саломат бошанд. марҳамат. ташаккур. тағо тинҷаст? Не, тинҷӣ нест. бобуна бедарак шудааст. аз сайр рафтагӣ барнагаштааст ба хона. ку гап зан авлод чӣ кор кунем? дилам хавотир аст. кани худат гӯй. ман аспро гирифта мебароям. ҷои садақаҷӯирашро медонам. хавотир нашавед. рав хай тезтар зудтар бачам. рав бачем. илоҳина барака ёбӣ. дар дастат тиёқ бигирӣ бо. شد بس از همش بیزار شدم. با من دیگر پولت لازم نیست. تیز من کن که پدرم مرا از خانه به درغه میکنن. با خوب باید پرو از من میشوید. یک خانه نو میخریم و با هم زندگی میکنیم. اهه بسیار چی میخواسته تو بچه. برای من خسکپی منظر بهتر از قصر دیگران است.
манзар як бор матингу гурусна мондам. ман кун, ман хона равам. ба ту мегӯям. ман кун ки худамро мепартоям. ист мумкин нест инҷо ин байни роҳ аст аввал бо ҳам якҷоя хӯрок мехӯрем ва баъд ман туро худам то наздики хонаатон мебарам баъд манам бисёр гуруснам ягон ҷо зуд ягон чиз мехӯрем меравам не ман бо ту хӯрок намехӯрам ва маро ба ҳеҷ куҷо набар барои чӣ ман ку фароям мегӯям ист мумкин нест инҷо то бо ҳам хӯрок нахӯрем ту ба ҳеҷ куҷо намеравӣ биё хубтараш розӣ шав зуд бихӯрем зуд биравем манам хеле гуруснам ту дар баробари зебо будан боз ин қадар чақон будаӣ боз нотарс будаӣ ҳам духтараки зебо ҳам духтараки чақон ин чӣ дарди сар буд ки ман ба кала гирифтама биё хайр тезтар равем лекин дониста гир аз пушти ту на дигар садақаҷӯӣ мебароему на шаҳр яъне келини хонаи мо мешавӣ ҳамин хел ҳар куҷо бошад меояд бале лекин меҳмонро то кай мо гурусна нигоҳ медорем модархон о модархон лаббай сарвархоҷа гӯшбирёнро биёред он ки дер меояд дег мешӯянд гуфтанд худо раҳмати модарам мегуфтанд хуб шудааст хуб шудааст ҳозир зиқ нашудӣ муҳаббатҷон не чӣ зиқ шавам холаҷон ҳар рӯз шуморо намебинам ку гир ягон чиз шарм надор модархон о модархон лаббай ана овард биёр марҳамат гӯшбирёнро кашида овардем марҳамат бо иштиҳоитон раҳмат гиред ташаккур бо иштиҳо модархон лаббай гуфтанӣ будам ки як бори дигар ба матин занг занед гӯед ки тезтар биёяд вақти гӯшбирёнро кашидан занг задам хомӯш аст телефонаш марҳамат канӣ марҳамат марҳамат чӯ ҷанвар чӯ гӯш кун инашро ба матин мебарӣ инашро ба пеши меҳмон майлаш фаҳмо бо иштиҳои таом раҳмат чӣ гуфт ин духтар чӣ гуфт гуфт бо иштиҳои таом яъне чӣ яъне бо мазза хӯрем фаҳмо пас иштиҳои таом раҳмат марҳамат биё дадош рафта кобем аз манзарам ягон хабаре нест биёд як бор пеши моҳбӣ биравем куҷо мерӣ биёд равем зудтар охир хай биё рафтем хавотир безор кардӣ
که راستی گپ بچه بد نبوده. اول در نظرم بسیار بد می نمودی. حالا می بینم هم مهربان و هم دلکش. رحمت من برای چی به تو معقول شدم؟ میگویند عشق را از من مپرس، از کس مپرس، از عشق پرس. شاید محبت از نگاه اول باشد و میدونی چی؟ ستاره بسیار گرم است. ستاره بسیار گرم است ده؟ اینقدر عجایبی. من هم از تو یک چیز رو پرسم. پرسیدن گر به همه سوال جواب بله. من هنوز نامت رو نمیدونم. نامت چی است؟ همین نامی مرا تا حال نمیدانی؟ آخر تو باری چنین مهربان نبودی با من. من بابونه نام دارم. بابونه که خود نمیداند با کی نشسته است. نامی من متین است و متینی بابونه. پس من بابونه متین. میشود. میشود. آنچه شنیدم میخواستم شنیدم. من او را در یک اتاقی دلخوشی میبینم. همراهش یک جوانی بیگانه است. خود را اداره کرده نمیتواند. باز چی؟ با سری او پسری همسایه منظر را روان کرده بودیم. همین جوان مبادا او نباشد. نه، بیگانه است ولی نیتی بد ندارد. و دختری شما مقصدی خاندار شوی دارد. ما بیبیاچه ما چیکار کنیم؟ یگان مسئله دیگه التماس. در باره دختری شما خبر کرده بودم. نه چندان کار خوب میکند. این دختر بر رسم و آیین اولادان ما داغ سیاه دارد. پیشگیری کنید. موقتا او را روان نکنید. نظارت کنید. دختری شما باید شوهری جوگی کند. رحمت اوچه جون، رحمت. دیری بعد شد دادیش. دلم در تشویش است. این خیلی عادتی خاموش کردن تلفن رو هم نداشت. خیزید کنی با یک فکر بیاییم. ای خدایا تینجی باشد. مادر خان لبای شما رقم های تلفن رفیقانش را میدونید؟ زنگ زدم نمیدونم میگوید. او عادتا در طرفخانه دیلی در بر میشیند یا با بازی های باولینگ مرکزی میرود. پس
ман як хабар гирифта биём. шумо ҳамроҳи меҳмон шинед. ба фикрам хуб мешавад аввал маро ба хона баред, баъд ба сари ӯ равед. дери бад шуд, боз як рӯзи дигар меоям. не ин хел нагӯй муҳаббатҷон. ту шаб меистӣ, ман аз модарат иҷозат гирифтагӣ. одат кун бачам, ин хонаи ояндаи туст. ронандаро гӯед мошинро ба ҳаракат дарорад. хуб шудааст. ман рафтам. дили маро ҳам сиёҳӣ зер карда истодааст. ҳамсояҷон, балото нагирам. ақаллан ягон ҷурашро ҳамроҳаш мегирифт. охир мо ӯро ягон бор танҳо нафиристондем. шумо моя напурсида бачаи ҷавона кор фармудед. охир ҳамсоя, ин хел намешавад. охир авлод биё дар сӯхта намаков напош. мо ӯро барои халта пур кардани нон роҳӣ накардем ку. охир ба ҳар ҳол вай танҳо рафт. ягон кас қатиш мешуд. охир аввалаш худою, баъд ба ҳар ҳол вай ҷавонмард аст. фикри моя намекунед? духтарамо қадрас аст. бобуна барои шумо бегона нест. келини гаворабахши кардагии худатро. ана омадан, зиқ нашавен ин қадар. шумо ана омадан. ина омад. худоро шукр. сад бор шукр. ҳани бобуна. худоро шукр. сад бор шукр. хайрият ки писаракам омадӣ. худо ба шукре. қариб дилам аз кор мемонд бачаҷонам. пурсед охир? о худоё, тоқа аст ку? нахуд. бобуна ҳамроҳат нест? нест. бобуна канӣ? бобуна канӣ? балота гирам домоҷон. диламро сиёҳ накун. бобунаам канӣ? наёфтам ӯро. тамоми ҷои ӯ давр мезад. гаштам, фарёд кардам, пайдо нашуд. тоба, духтаратон ба куҷо меравад? наёфтӣ? не охир наёфтам. тавба кардам худоҷон. сад бор тавба. фаҳмидам киро дар назар доред. 40 дақиқа пеш баромада рафт. من در خانه خودمون باشم. این پریچهره را بین. در خواب باشد یا در بیداری. خدایا خدا راستی باشم. چوجا شیرینک ماتین این چه احوال است؟ این چه بی‌ترتیبی؟ همین است نتیجه تعلیم و تربیه من. شرم نمیداری؟ алло, биёед, омад. ҳозир. хуб. кани падару модарам? падару модарат тамошо рафтанд. падарат барои ҷустуҷӯи ту рафтанд. модарат бо фишори баланд дар утоқи худашон. хиз. хиза ҷоят. хиза ҷоят. модархон войма мекунед ман чӣ кори бад кардам? рафта аввал аҳволатро дар оина бубин. пагоҳ ёдат ки омад хиҷолат каш.
خیز من یگون کاری بد کردم خیز مادرخون رفته خودت رو به ترتیب درار من کاری باز بد نکردم والیدانت رو تلخکف نکنی خیز چیکار کردم من مادرخون هیچ کاری بد نکردی فقط یک عائله با نفوذ را شرمنده کردی و ماندی خیز بچیم خیز درس درویت را رفته شوی پدرت حاضر آمده میده رویت رو شیرینک خیر رو دخترکم بیا رفتیم بخونه بیا بچه جان این آمد این ها دخترم بیا زودتر بیا بابونا تو کی؟ نرس مرا بابونا این چه احوال است تو در کجا بودی گیر دستت رو کاری تو چی که من در کجا بودم با متین بودم گپ داری بابونا کی است متین نمیدونم این دختر در کجا بود بابونا اول خودت رو به من شرمنده داری خودت رو به دست گیر همه همسایه ها به تو نگه دارن گوش کن تو چی قطعی همسایه هات قلوبری منی دفت شوید همتون لعنت به تو دختر شرمنده کردی در پیش همسایه ها برو را شرمنده به خونه گذر وای توبه این چی احوال است شراب نوشیده است فهمیده معلومه شراب شرمندگی دختر شرمنده نرفتیم نمیدونم این دختر نام اولاد شرمنده کرد این خبیه ترتیب بود است این دختر ما بیخبر بودیم از این کارو این بگی ما کلین میکرده باشه نه با فکرم دلی همشون خنک شد کلین نمیکنن به جاگر بوده دختری بیاختسیه یگان کس هیچ کس او را کلین نمیکند ها بیا گودکای جمع کرده میشینیم ما اینجا بیا میریم خانه همه به خانه خود ها رفتیم میستیم اینجا با کاری خوب نکردی بچیم ما فکر میکردیم که شراب برای تو تماما کاری بیگانه است اینقدر باوری که پدرت به تو داشت در یک شب آن را با آسانی از دست دادی به خاطر گیر که تو فرزند یگانه‌ای در عائله و تمامی میراثی باقی مانده به دست تو میماند اگر تو به مینوشی شغل بندی بایگری را هم مثل باوری پدرت در یک دم از دست میدهی دیگر تکرار نکن بچیم اندیشه کن هیچ کس از عرق نوشی آبرو پیدا نکرده است که تو پیدا کنی بسگول بسگول ها بچه بیار حاضر
من آو دادام و آچیم آمدن. نه آمدین. خونه منظر شرم بسکل جان. اگر باشد آهسته گو که اپام فریاد داره. مزهش نیست بگو. حاضر. وقتی آدم روح افتاده باشد به نوازش و مهربانی بسیار نیازمند می شود. خودتون می بینید که خودی خانم ثروت بگین بسیار حالتش خوب نیست. بهتر شما با محبت زنگ زنید. بیاید آنها همراه بشینن، صحبت کنن، احوال پرسی کنن. مهر خودش پیدا می شود. بعد توی رو کی میکنیم سرور خوجا؟ هر چی زودتر توانستیم برپا میکنیم. همین خیل کنید سرور خوجا. من از همه علم و جادوی جوگی ها بسیار بهترسم. مادرم میگفتن که علم جوگی سنگ رو میکفاند. من خود حاضر به محبت زنگ میزنم. مایلش شما زنگ زنید. خوب شده است. اپا جنگ کلان شد. تو را هر گپ گفت. کی؟ اپای بیگی ما گفت که اپای شرمنده تا بگو ری خانه ما را فراموش کنه و در دهنش دیگه نام منظر نگیره. منظر بود؟ نمیدانم بود یا نبوده. ای پیشی در آچش نیه داد و سرم کرد. واه، روی مولی سیاه برای چی؟ نخود اینقدر گناهی سخت کرده باشم. این کار بیگی مو هست. کاری منظر نیست. چه میکنه پین روی مال سیاه؟ روی مولی سیاه معنی روی گرداندن از عروس شونده را دارد. اگه چی ترکیل نمیکنن دیگه؟ نمیدونم. باز یک تنه دیگر به سرم بار شد. خواهر جان بران را آتش زن. او چم نبیند. رفت. اخیر کاری خودش کرد بگی ما. منظر هیچگاه با من روی مولی سیاه روان نمی کرد. این کاری او نیست. خالته ها پر کو همسایه ها ریزی بابرار داشتید؟ تو چی به امروز نبر آمدی همسایه؟ هر دو کیلی نمرایی کردم امروز خودم خانبان شدم. یا چکان یا تا من دو خانه میدارم که و یا یک کوچه میدارم. ای همسایه جان جوگی از ریزقش مییابد. از چقانیش نه. خوشتامانی من در یک روز 3 خالته پر کرده میآورد. در قشلاق چی گپ و خبری نو؟ یگان چی نفهمیدی همسایه؟ همویست. ها گفتگی برین. در وقت آبگیری خواهری بیگی ما را دیدم. وی میگوید که با بابونه رومال سیاه رای کردن میگه. چی؟ رومال سیاه؟ نخود. او دروغ بودگیست. من همین سحر بر اومدم همه تنجی بود کو. هیچ گپ و خبر نبود. خی من همین خیل شنیدم همسایه جان. خدا دروغ باشه همسایه جان. زیخ نشو همسایه جان. منم همین خیل فهمیدم باوری ندارم من. زیخ نشو همسایه جان. زیخ نشو دگانه. منم همین خیل فهمیدم. قهوه با شیر بسیار مفید است برای عصب کمی بیناش. تو از کجا میدونی که قهوه با شیر برای عصب مفید است؟ میدونم.
қаҳва ба саб ҳеҷ таъсире надорад. он метавонад фишорро баланд кунад, ё тапиши дилро дучанд гардонад, ё худ одамро бехоб гардонад. пас барои чӣ ман беқаҳваам бедорхобӣ мекунам? барои он ки ту худат намедонӣ чӣ мехоҳӣ. ту медонӣ? медонам. ман аниқ медонам ки бобунаро дӯст медорам ва боз аниқ медонам ки туро дӯст намедорам. муҳаббат занро барои он ҷинси латиф гуфтанд ки ӯ хеле зебову муҳим ва рангину сафобахш аст. ва ҳарчи қадаре ки мард ба ин сифатҳои зан дастнорас бошад, ҳамон қадар қимати он баланд мешавад. ту қадри худро паст накун. бигзор туро ҷӯянд, аз пай ту бигарданд, вале ту қадри худро паст накун. муҳаббат, ту барои ман танҳо духтари холаӣ. духтари хола. фаҳмон? дар қишлоқ овоза аст ку? намедонам, ман надидам. бас гул, ба хона ягон кас омада буд? не оче. муран ин ҳамсояи гап кун. касе ки овоза кардааст, худо ба духтараш румоли сиёҳ биёранд. хубтараш ман равам, хола. бо рӯшани чароғ гул малиш гуфтан намекунад. танҳо бо нури офтоб гул мешкуфад. ҳазор навозишу меҳрубониам кунам, он нисбати ман беаҳамият аст. дар дилаш танҳо ҳамон ҷуги духтар аст. духтарам, ту кӯшиш кун ки ӯро фаромӯш кунаду ба ту дил бандад. о мақсади даъвати мо ҳам ҳамин аст. намешавад, модархон, намешавад. мегӯяд ту барои ман танҳо духтари холаӣ. чӣ хел мо баъд аз ин сухан боз ба ӯ наздик шавам? шаъну шарафи ман ҳам паст мешавад. биё духтарам, инҷо шин. гӯш кун. ту шаъну шарафро як тараф мон. ояндаро фикр кун. бин, ин хонаву дарро бин. оянда мо не, ту дар ин ҷо зиндагӣ мекунӣ. магар ту намехоҳӣ соҳиби чунин қаср бошӣ? модархон, соҳиби чунин қаср бошаму ду бари рӯям оби дида бошад, чӣ дар кор? ман мехоҳам дар оянда зани хушбахт бошам. ана ҳамин аст охир дари хушбахтӣ. ту чӣ фикр кардӣ? бахт ба осонӣ механдад барои кас? не ҷонакам, ҷаҳду талош лозим аст. ҷаҳду талош лозим аст ки инсон ба по хезад. модархон, бас. он сарвате ки бар ивази номус ба даст ояд, боигарӣ нест. матин рост мегӯяд. зан бояд қадру қимати худро паст накунад. ман дигар омада наметавонам. ба холаам гӯед, ҳар кас ки маро хостгор аст, бигзор биҷӯяд. муҳаббат, муҳаббат, духтарам ист. бобуна? ҳози мана мекушад.
бобуна нашуда мурия мана натиҷаи тарбиятон ваъда додед ки ман ӯро шоҳзодаи ҳаққонӣ мекунам соҳиби илму ҳунар мекунам канӣ он чӣ фармудед мо муҳайё кардем ҳар қадаре ки аз сарвати мо лозим донистед мо таъмин кардем натиҷа чӣ ҳеҷ чӣ ин тавр нагӯед сарвархоҷа ман 25 соли ҳаётамро барои матин бахшидам барои соҳибкасб ва донишманд шуданаш ман бисёр кӯшишу ғайрат кардам акнун ва кӯдак нест ки ман аз дасти ӯ гирифта ӯро боғча барам акнун ӯ худаш бояд дар зиндагӣ роҳи дурустро интихоб кунад интихоби ана ҳамон роҳи дурусти зиндагии ӯ ба ӯҳдаи шумо буд шумо барои ин ҳаққи хизмат мегирифтед сарвархоҷа ман чандин сол аст ки ҳаққи хизмат намегирам ва ин ҳам барои ман аҳамият надорад ман матинро мисли фарзанди худ медонам ва шояд аз шумо бештар дӯсташ дорам агар ман ба шумо нафорам ман метавонам худи ҳозир аз қаср берун шавам ин дастархон аз куҷо дастархон гуфтам ягон кас овард негуфтӣ а бас гули нахӯта ки пеши қошуқ ту бо мана дурӯғ мегӯӣ ягон кас хона омада буд пурсидам негуфтӣ бало занад шумо шармандаҳоя сарам хам шуд байни ҳамсояҳо мурданат беҳ ту бар ин духтара дигар пусида равӣ ҳам шавҳар намекунӣ ҷувони марг шавӣ ҳарду шармандаҳои беобрӯ худо гирад рӯзатона хес гово ба эмте хес штазда инҷа бо як дарди сар кам буд манба ки бо ту пайдо шудӣ илиқ ҳафтотон ба бало шумоҳона чӣ гап а чӣ гап шарманда шудем шарманда дар назди ҳамсояҳо духтара шарманда кард ана румоли сиёҳ беги мо румол равон кард марҳамат чӣ румоли сиёҳ абла ман медонистам ки чунин мешавад ту медонӣ чӣ кор кардӣ духтар ба ту мегӯям медонӣ чӣ рӯзи сахт ба сари мо овардӣ акнун ягон ҳамсоя ба духтара мо хоздор намеояд ту медонӣ ки ба сари мо чӣ овардӣ медонӣ равдаф шав аз хонаву дари ман аз баҳри ту бар ин духтар гузаштам шаъну шарафи авлодро пас кардӣ ман мегардам аз баҳри ту бар ин духтар бубро бара гум шав ягон касиро дар ин ҳавлӣ набинам бубро рав таштаро гум шав бобуна исто модархон хӯроки шом тайёр аст поён мефарояд албатта матинро хабар кардӣ не ҳоло ҳозир мегӯям майлаш
матин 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 маҳкам аст дарашон. чанд маротиба тах-тах кардам, матин ҳам гуфтам, ҷавоб надоданд. чӣ хел шумо баромада рафтани ӯро пай намебаред? ҳолон ки дар куҷо буданашро ҳамеша бояд шумо донед, модархон. ҳамин ҷо буд. ҳозир худам дидам. мусиқӣ гӯш мекард. ту хуб тақ-тақ кардӣ? хобаш набурда бошад? не, ба фикрам нестанд дар ҳуҷраашон. чунки матин гуфта фарёд ҳам кардам, ҷавоб надоданд. ман худам бони саргардон. матин матин бобуна ту ман медонистам ки ту рӯзе ба қадри ишқи ман мерасӣ ва худ ба назди ман меоӣ. биё шин инҷо. ман ҳеҷ гоҳ ба қадри ишқи ту намерасам ва ҳоло ҳам ба изҳори муҳаббат наомадаам. пас барои чӣ омадӣ? дидам. нест. ин чӣ бетартибӣ аст? як кӯдак ҳамаро сарсону саргардон кардааст. ин дафъа ман худам медонам бо ӯ чӣ гуна рафтор кунам. ӯ ба хубӣ нафаҳмид акнун. худоё, ҳар куҷо бошад соқу саломат бошад. чӣ тавре ки дар ҳаёти ман пайдо шудӣ ҳамон гуна нобуд шав. чӣ гунае ки маро аз манзар ҷудо кардиву аз хона ба дарға ҳамон гуна пайваст куну ба дасти падару модарам супор. ман на туро мешиносам ва на дидан мехоҳам ва на шунидан. ту барои ман ҳамеша бегона хоҳӣ монд. бегона. бобуна хап. ягон сухани ту барои ман аҳамият надорад. ман ҷуги духтарам, мефаҳмӣ? ин муҳим нест ки ту кистӣ. муҳим он ки ман туро дӯст медорам. аммо ман не. хуб фаҳмом. ҳар тавре ки мехоҳӣ бигзор чунин бошад. барои ман ҳамин дӯстдориям кифоя аст ки барот ҳар чӣ ки бошад бикунам. вале он чӣ ки ҳоло мехоҳӣ барои иҷрои он вақт лозим аст. яъне агар дар ин вақт ҳоло ман туро ба назди волидонат барам ё ин ки бо манзар рӯбарӯ кунам, вазъият якбора тезу тунд мешавад. тавре бояд кард ки онҳо худ бояд ба ҷустуҷӯи ту бароянд. мефаҳмӣ? ва бегуноҳ буданатро ҳис кунанд. мақсад? мақсад ту шабро бояд дар хонаи мо рӯз кунӣ. чӣ? ту ақл дорӣ? бале, ақл дорам ва рост мегӯям. роҳи беҳтар ҳамин аст. мефаҳмӣ?
ту ягон фикри бад накун. ман ба ту ваъда додам ки ҳаёти пешраҳатро барқарор мекунам. ман туро ба хонаи алоҳидаи худ не, ман туро ба қасри волидонам мебарам ва ту дар ҳуҷраи алоҳида мехӯбӣ. ва баъд ту бубин ки чӣ гуна туро волидонат ва манзар меҷӯянд. дар ин нима шаб ба хонаи шумо волидонат чӣ мегӯянд? шармандагӣ. хубтараш дар кӯча мехобам. ин дар қабилаи мо равост. аммо дар мо тоҷикон меҳмонро атои худо мегӯянд ва туро хеле хуб пешвоз мегиранд. хез меҳмондорӣ мекунанд ва беҳтар аз хонаи худатон. биё равем, инҷо нима шаб аст, айб аст. ана ин гул бароятон. ман медонам ки дар дили шумо ҳоло чӣ оташи аланга мезанад. кош шумо ҳам дида метавонистед ки дили ман аз чӣ сӯхта хокисар мешавад. ҳар чӣ ки гуфтан мехоҳед нагӯед. ман аллакай аз чашми ҳар кадоми шумо хондам. хубтар аз шумо бинед ки дар чашми ман чист. ин роҳи ҳал нест. ишқи зур аз мушти зур пурзуртар аст ва ҳеҷ як зарба дилро осеб дода наметавонад. ва хайрият ки дил дар қафаси сина пинҳон аст, на дар бари рӯҳ. аблаҳ, ту боз насиҳатгар шудаӣ. як бор аввал ба ҳоли худат ва баъд ба ин аҷӯза нигар шарманда. ки ҳаст ту? ки ба ту иҷозат додааст ки аз кӯча як ҷӯги духтарро қапида ба қаср дарорӣ? ақл дорӣ? ин аҷӯза нест ва ман аз кӯча наовардаам ӯро. хато мекунед. ин ҷони ман аст ва мисли шумо инсон аст. гум шав, рав ҳамроҳи ҳамин ҷонат аз қаср. садқаи одамгарӣ шав. майлаш, ман розиам ки худи ҳозир аз қаср биравам. ин сарвате ки ман ҳеҷ лаззати онро наёфтаам, аҳамият низ надорад. рафтем. ношукрӣ накун аз давлати падар. сад бор фикр карда баъд даҳон кушо. илтимос мекунам маро дигар гунаҳкор нагӯед. гирья накунед модархон, айби шумо нест. ин айби мо падару модарон аст ки фарзанди яккаву ягона гуфта ба ҳоли худаш гузоштем, озодӣ додем. мана аз шумо фақат таълиму тарбия буд, вале ақлро одам худаш бояд дар ҷавҳараш сабзонад, на каси дигар. бутун шарманда мешавем. дар тамоми ҷумҳурӣ овоза мешавад ки насли ояндаи сарвархоҷа ҷӯгиҳоянд. ӯ худаш шарманда мешавад. мо ҳар чӣ ки кардем барои обрӯи ин авлод кардем. акнун ӯ худаш медонаду аҳволи худаш. масалан, ман ҳамеша сухани падарамро гӯш мекардам. ҳар чӣ ки ӯ мефармуд ман ҳамонро иҷро мекардам.
маъқул аст ҳамин духтар ба ту? ба ту мегӯям дӯст медорӣ ӯро? бале. мехоҳӣ ӯро ба зане гирӣ? албатта. боварӣ дорӣ ки дар оянда ягон арзу шикоят намекунӣ аз рӯи ин кори кардаат? асло. тамом. ин тавр бошад, ман розӣ. чӣ? модархон, лабай. пагоҳ саҳар ягон касро вобаста кунед. ҳамроҳи духтарак ба хонаашон равам, бо падару модарашон хуб маслиҳат кунам. хуб шудааст. дугонаамро раво мекунам. ҳар чӣ ки дар зиндагӣ хостам, онро бароям муҳайё кардед. раҳмат, падарҷон. чӣ гирья дорӣ? баръакс хурсандӣ кун. бо ҳамин феълу рафторат боз харидор ёфтӣ. аз рӯи урфу одат мо ҷугиён ба дигар қабилаҳо хештабор намешавем. валекин дар ин авлод дигар касе туро келӣ намегирад. ҳамӯ ба дарға карданам бо розигӣ додан ба хостгорон ҳарду баробар аст. роҳе надорӣ дигар. духтарам, роҳи дигар надорӣ. ба умеди манзар ҳам нашав. вай туро қатъиян рад кардааст. дар ин қишлоқ дигар обрӯ ҳам надорӣ. хубтараш аз ин ҷо рав. дар чашми мардум дуртар. ҳайронам ба худо. намедонам ин бача чӣ ёфтааст дар ин духтару дар ин қабила. об ба ҳаёту рӯзгори мо тамоман рост намеояд. оқибаташ ба хайр бошад. гуфта будам ку ӯро ҷоду карданд. илму сеҳри ҷӯгӣ бисёр сахт аст. акнун чӣ? мо дар ҳақиқат ӯро бо ин ҷӯги духтар издивоҷ мекунем? маҷбурем. дигар чора надорем. фақат як маслиҳати махфӣ. мо бояд кӯшиш кунем ки фарзанддор нашуда зиндагиашон вайрон шавад. мероси ояндаи мо набояд ба дасти ҷӯгиҳо афтад. ҳар вақте ки бошад муҳаббат бояд соҳиби ин давлату ин мол шавад. бале, бале, рост мегӯед, рост. чӣ? ҳа бачам, ба фикрам ӯро ба шавҳар медиҳанд. ба кӣ? намедонам ба кӣ. ба фикрам ба ҳамун тоҷик бача. гӯш кун, ба касе ки бошад набошад ба мо фарқаш чӣ? муҳимаш ҳамин ки песар аз ҳамин деҳа паяш канда шавад. фаҳмидӣ? бовар надоштам ки ӯ ба ӯ розӣ шавад. ӯ розӣ нест. ман медонам. ягона манро мехоҳад. ту чӣ? пушаймон шудӣ? шумо масъаларо якбора тезу тунд кардед оча. вай байни мардуми деҳа бадному беурӯ шуд. ҳатто бе иҷозати ман рӯймоли сиёҳ равон карде. хайр, чӣ гуфтан мехоҳӣ бо ин гапат? ман ӯро дӯст медорам. эраве. танҳо ӯро, бас кун. на каси дигарро. баску. ҳа. иҷо биё. инро касе набинад ва нафаҳмад. ба манзар расон? не.
یک بار روان کردی؟ چقدر جنگ شد. من نمیبرم این چی. هیچ گپ نمی شود بس کن. بر بین همه رو مجبوری به شوهر می دهند. آخران خواهش من از توست. دلت نمی سوزد به اپت. مالش خیر. барои шаҳи базеб бояд аз осмон барги гул биборад. а барои тамошои маросими тӯи мо бояд ситораҳо ба замин фароянд. кош бачам. илоҳи ҳамаш ба хурсандӣ гузарад. худо бахту иқбол диҳад. иломин. мезебад модархон? албатта бачам. салом алайкум падари қабила. мо барои ҳамун духтармон омадем. як ҷавон писари тоҷик мехоҳад бо ӯ оиладор шавад. бе ҷавоби шумо нахостем розигӣ диҳем. зару либос ва зару зеварӣ маликаи қабристонро пурра равон кардем. акнун арӯз шуда таги хок дарояд. оста ӯ нафаҳмад. зангиру аспгир ҳарду девонаанд. монед хурсандӣ кунад, ба орзуҳошон расанд. эвай нест дар хона. дар асри сеи пеш аз мелод як қишри аҳолии ҳиндустон кӯч баста ба ҳар кунҷу канори дунё муҳоҷир мешаванд. ҳар куҷое ризқ ёфтанд, ҳамон ҷо хайма сохта онҷоро ватан гуфтанд. дар ин ҳазорсолаҳо забону тамаддуни дунёро низ аз худ карданд. насиби қабилаи мо дар тоҷикистон будааст. фахри бузург аст ки ин миллат духтари шуморо хостгор аст. вале дониста гиред ки расму оини мо якранг нест ва ин ҳарду тараф бояд омода бошад. яъне фаромӯш накунед, ҷӯгӣ дар ҳама ҷо бояд ҷӯгӣ бошад. майлаш фаҳмо. ҷавоб ба шумо.
хайрин қисмат аст бачем. ба як кас омад мекунад, аз каси дигар мегурезад. тоқат кун, шукр гӯй. ман барои дигар чиз пешат омадам. ту акнун ба ҳаёти дигар мегузарӣ ки ҳама чиз бароят нав менамояд. эҳтиёт шав, ҳушёр бош. ҳама мехоҳанд сохти зиндагии мо чизеро бифаҳманд, вале мо ҳеҷ гоҳ сиру асрори худро фош намекунем. ҳарчи зудтар сохти зиндагии онҳоро биомӯз, вале асос расму оини қабиларо фаромӯш накун. ту мори моҳбибиро ҳамеша дар барат гир. хайр бачам, роҳи сафед. من نمیروم. برای من این شرمندگی است. و بعد مهمان ها از مسکو می آیند. من باید آنها را پیشواز گرفتنم در کار. خودتون نرفته؟ خانم سروت بگی بیمار هستم. من باید اینجا ایستاده مهمانان رو پیشواز گیرم. بیایید در خانه گپ بزنیم.
бача, шарм надор ба ҷога даро. барои чӣ? ин қоидаи никоҳи мо аст. ту хоб кун баъд давомашро мефаҳмӣ. даро иқата суст. чӣ? номи духтаратон чӣ? бобуна. духтарам бобуна. ин ҷасади хобидаро то ҷон дар тан дорад? чӣ? о ман зиндаам, барои чӣ ҷасад мегӯӣ? ту хоб кун. духтарам, ту бояд дар шоҳиди ин мардум қавл диҳӣ ки то ҷон дар тан дорӣ барои ҳамсарат хизмат мекунӣ ва мурдаву зиндаи ӯро ба кала мегирӣ ва асову халтаи авлодиро ҳамеша муқаддас шуморида гирди дунё чарх мезаниву халтаро пур аз ризқу рӯзӣ мекунӣ. агар ба ин гуфтаҳо розӣ бошӣ, гӯ розиам ва қабул дорам. гап зан духтарам. бори охир мепурсам. агар хомӯш истӣ, аз волидонат чорвоҳ талаб мекунам. бигӯ ва розиам қабул дорам. бобои мулло, о ман ниёз надорам ба ин хизматҳое ки шумо шарт гузоштаед. ман розӣ нестам. ту тамоман гап назан. хоб кун. хомӯш ист. мо расми худро иҷро кунем ва давомашро худатон медонеду ва зиндагиятон. ба ҳама шартҳо ман розӣ ва қабул дорам ҷасаде ки хобидааст. мисли ин орд бахтатон сафед бошад, аз гандум сер бошед. ин ранг шоҳи рангҳост. бигзор ҳамеша рӯятон сурхӣ кунад. аз рангҳои зарду сиёҳу кабуд шуморо худо эмин дорад. муборак бошад. муборак бошад. муборак шавад. муборак шавад. раҳмат. бозам муборак шавад. بیایید مهمانان عزیز. سلام علیکم. خوش آمدید. مرحمت گذارید. سلام علیکم. مبارک شود. مرحمت. дар бораи арӯз ҳеҷ чиз нагуфтед? аз куҷост? аз оилаи кист? росташро гӯям, мо худамонам маълумоти пурра надорем дар бораи арӯз. худаш ёфтааст, худаш хуш кардааст. он тарафаш тӯйро мо барпо мекунем, тамом. аҷоиб. дар чунин оила интихобро ба ихтиёри бача гузоштан ин қаҳрамонӣ аст. бовар кунед. дили васеъ доштаед волидони азиз. ними ҷумҳурӣ орзуи бо шумо хештабориро доштанд. ин авлоди толебаланд ки бошад? арӯз интихоб кардаи фарзандамо аз оилаи сарватманд не, аз як оилаи оддӣ камбизоат. шояд ба шарофати онҳо аз давлату сарвати сарвархоҷа чандин оилаҳои камбизоат соҳиби нону об шавад. хонум сарват бегим дар куҷоянд? он кас камтар бемор ҳастанд дар утоқи худашон.
مهم خوشبختی فرزندان است. مرحمت کنید. مرحمت. شرم ندارید. گذارید. خوش آمدید. خوش آمدید. بسیار ناحقی کرد. اپا من باشد از تویشم بیزارم و از خودشم بیزارم. من نمیروم. вазвин шавед учаҷон, ҳеҷ гап надорад. Аку тайёр шудем, либос пӯшидем. Камтар мешинем, меоем. Биёед равем учаҷон. намеравам. бисёр хафа шудам. хоҳиш дошта бошӣ, рав духтарам. камтар шино, тез баргард ба хона. майла шучаҷон, ман рафтам. зиқ нашавед. سلام. نام تو چی؟ بسگل. نام تو چی؟ عظیم. تو خواهر عروسی؟ ها.
مراسم نیکاهه که امروز در قبیله ما برپا گشت نه آنقدر فال نیک است. تقدیر هرچی جمع نکردم، فقط نانوی بوتونه جمع کردم. نانوی بوتونه جمع کردم. وای خونه بینی داداش. ای دهن پوش. وای مردم نگاه داره. وای رسم ما وقتی شوهر از در آید زن احترامانه از جای بر میخیزد. اینجا بیاشین. این نخستین قدمی من است به حجره خوب. در رسم ما باشد عروس باید دست به تن داماد برد در شب اول. عجایب. پس من در روی بالین انتظار می شوم که کی دستی لیلی به تن مجنون می رسد. انا این گل برای تو. مرحمت. بابونا بابونا در رسم ما نو عروس خبر گرفتید وای نوروز رو؟ انیقترش از خواب بیدار کردم. متین چی؟ متین سحری بر وقت به فرودگاه رفت. به قول تاجیکان امریکایی را گسیل کردنی. او یک دو همسینفش در کانادا میخوانند تو. برای تویش آمده بودند. پس صبحانه عروس را به نزدش برید. بینم که اینجا خوراک خوردن نمیتواند وای شرم میدارد. خوب شد از جناب سرور خوجه.
یک بار رسانید که ما انتظار سلام عروسیم. حتما میرسونم خانم. мегум шаби аввалашон чӣ хел гузашта бошад. дар ташвишам. барои чӣ дар ташвишӣ? ягон шаку шубҳа надораму ба ҳар ҳол дарди очагӣ. фарзанда фарзанд. сафсата нагӯ бисёр. фарзандат нони дасташро ба ширу қаймоқ мезанад. фикри хута кӯ ки пага якҷо як бурда нон меоӣ мехӯрӣ. суба хайр. марҳамат. ин чи аст? қаҳва. чӣ? қаҳва бо шир. қаҳва чи аст? кофе. каме бинӯшед баъд мефаҳмед ки чист. чӣ шуд? ин қадар талх? каме шакар илова кунам? шумо ҳамеша чунин оби талх мехӯред? не, ҳамеша не. бештар саҳариё. нахоҳед нанӯшед, маҷбурӣ нест. қанчой кунам? не, об мехоҳам. як коса оби хунук. шумо хӯрдан гиред, ҳозир рафта мебиёрам. майлаш? хаяна ҳамун духтари туғрала мегирифтӣ? инаш не, ваяш не. мегарди дигар дар фикри ҳамон бобунаи сабил монда. ин хел нагӯед оча. вай ба шумо ҳеҷ бадие накардааст ку ки дашномаш кунед. сабил монда ин бачаи худатон. ба шарофати оча. ҳама кора бачаҳо кунанду айбдор модар. агар гӯшатаги тоқӣ карда ва якелӣ мекардем, шармандаи ду дунё мешудем. фаҳмидӣ? тамоми қишлоқ механдид. бигзор. муҳим мо якҷо мешудем ку таънаи мардум ба шумо талху дарди фарзандтон ширин, а? бобуна. бобуна чӣ ҳол дорад? салом алейкум. бахшиш модарҷон. салом алейкум. субҳ бахайр. нав худам қаҳва тайёр карда дар дастакаш бурда додам. боз чӣ хизмат кунам барои бобунат? хӯроки нисфи рӯзӣ. охайр нагуфтӣ ки шер ё рӯбо? чӣ ҳоло ҳам мумкин набошад ба зани қонунии худ даст расондан? шабку хеле фиреб кардӣ. илтимос, ман бояд поён фароям. волидонат саломи маро интизоранд. фаҳмо, барои гул чӣ? ё ин ки барои гул ҳам ягон мушкилӣ мешуда бошад? марҳамат. хол? медонӣ чӣ бугна? ин холҳоро тоза кардан лозим, чунки ин ба расми мо мувофиқ намеояд. аслан холҳоро бо сӯзан мегузаронанд. ҳоло ман бо рангу гузоштам. чӣ акнун тамоми умр ин холҳо рӯи туро зеб медиҳанд? аз рӯи расму оинамон ду давраи холгузаронӣ дорем. якум вақти арӯсе ки 40 рӯз паи хол мемонад ва дуюм баъди вафоти шавҳар ки то абад ранги ӯ мемонад. яъне ин холҳоро ҳар вақт тоза кардан мумкин аст?
ҳоло мебароем саломдиҳиву кафши арӯсӣ пӯшидан лозим, пойлӯч намешавад. Ва баъд худи имрӯз холҳоро тоза кун. Майлаш, фақат як рӯз, чунки метавонанд хонагиҳои мо биханданд. Рафтем. Масалан, ман ин кафшҳоро пӯшидан мумкин. холҳоро имрӯз вале тоза кун, фақат як рӯз. тезтар меравем, саломи туро интизорам. нисфи рӯзӣ шуд. аз рӯзи аввал ки ин хел муносибат кунад, вой бар ҳоли рӯзҳои дигар. сари худаша мехӯрад, чӣ кор мекунад? ана пайдо шуд лӯхтаки даштӣ. салом алейкум. салом. дар расми мо арӯз ба таври дигар салом медиҳад. дастонашро пеши бар карда тазим мекунад. ҳеҷ гап надорад. аз дафъи дигар анаму хел салом медиҳад. ҳоло биёед ман шуморо хубтара шинос кунам. ин кас модарам, Сарват бегим. ҷиддиам бошад, бисёр зани меҳрубон аст. ин кас модархон. маҳз дар тарбияи ӯ ман ба вой расидам. падарам Сарвархоҷа хеле марди оқилу меҳрубон аст. боз дар оилаи мо ошпаз, пешхизмат, фаррош, дигару дигар ҳастанд ки бо мурури вақт шинос мешаванд. акнун туро шинос мекунам. ин Бобуна, зани никоҳии ман, модари фарзандонам, соҳиби ояндаи қаср. ки ман на танҳо давлату сарват, балки ҷону диламро барояш бахшидам. ман ҳам ҷону диламро тамоми умр ба тарбияи ту бахшидам. вале боре чунин суханҳоро нашунидам. бош боше бош бош. ҳамсоя, дина туй дошти имрӯз гӯсола харидӣ? ризқи хуб ҷамъ кардида? бало ҷамъ кардам ҳамсоя. аз уфоқ бобо қарз гирифтам. бо нони қоқи мардум мебоқаму гӯшташро ба қассобхона мефурӯшам. пули тайёр барои духтарам мешавад, барои талбиданаш. хуб кардӣ. ман соли гузашта 5 гӯсола харидам. аз нони мардум боқида фурӯхтам. ҳам бачамазан додам, ҳам мошин харидам. акнун ман якум бор ба ин касаба часпидам. дадош мегӯн ки дигар дар маркази шаҳр ризқ наҷӯй. худоҳо бинанд айб мешад. хай ин касаба монай? чӣ ҷои айб? вақти худо ризқа ба бандаҳош тақсим мекард, ҷӯгӣ дер кардааст. ризқи ҷӯгира худо дар дасти мардум додааст. хай майлаш ҳамсояҷон, як рӯз хона биёед мешинем. майлаш ҳамсояҷон, хона биёед. майлаш, хуб, хай. бош ҷанвар. бош. ҳӯй лӯхтаки даштӣ, дар расми мо нав арӯси лаънатӣ саҳари барвақт аз ҷои хобаш хеста
پایان فرامده حضورش رو با سلام و علیک پیشواز میگیره. ای همین رو همه به تو آموزیم. عروس چی خیل است؟ برای چی نمی پرنده آزاد رو بسیار قفسی کردید یک باره. باز نگریزد. خبر میگیرید مادر خان؟ صدقه خبرگیری شود این لختک. نه عقلی سلام دارد و نه علیک. هیچ گپ نه مادر خان. آموزانید. کسی باشد نباشد وای آدم است کو. درست آدم است، اما وقتی نداند و دانستن نخواهد چی باید کرد؟ مثلا حاضر من به وی فهماندم که خسارت آمده است، باید به پیشوازش برایی. من نفرامد. بعد من نفهمیدم این مکتب است یا قصری نو. برای تربیه او در اینجا کسی وظیفه دار نیست. وای باید تیار شده می آمد. مادر خان هیچ گپ ندارد. شما بسیار اهمیت ندهید. همین با یکدیگرشان موافق آیند، ما هم موافق. بسیار سختگیری نکنید باز. دشت و صحرا رو یاد کردی؟ مذاق داری؟ مذاق ندارم. گل دارم که شبیه توست. شبیه چی است؟ شبیه یعنی مانند. مانندی من باشد خوب نیست که دست خودت باشد و تا سحر بوی خوش بدهد. نه امشب با من بوی خوش نه. امشب با من دیگر چیز لازم است. دیگر چیز این شب هم نمی شود افسوس. نه می شود. خواهی نخواهی می شود. شنیدن افسانه یک بار معنی دارد. نره از سر ده مرا. گوش کن. تو چی مقصد داری؟ روزی نباشی گپ زن. حالا هم سری وقت است. سری وقت نیست. کاری کردت رو کردی. حالا من تیار نیستم. تو تیار نباشی من وقت ندارم. در این بین من باید به خارجه سفر کنم. من در شهر دوبای تجربه آموزی دارم. چی خیلی می شود بعد؟ بسیار خوب می شود. من تو را منتظر می شوم. در بین جوگیان یک مقال است. از زنبور پرسیدن که شیرین تر از عسل تو چی است؟
дар ҷавоб гуфт аз асали ман ширинтар асали кӯҳнаи ман. ин тавр ки бошад, агар ту барои ман асал бошӣ баъд аз сафар, яъне асали ширинтар мешавӣ. хез рафтем давоми сухан дар ҷога. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. субҳ бахайр модар. субҳ бахайр бачи. ин қадар саросима гӯё ки аз маликаи ҳусн гурехта бошӣ. маҷлис дорем модархон барои сафари дубай. аниқ шуд рафтам. имрӯз аниқ мешавад. вақтам хеле кам аст, маҷлис дорем. баъд гап мезанем модархон. о ақалан нагуфтӣ ки шеър ё рӯбо? дар мисоли як шахс баҳо надиҳед модархон. чӣ? чӣ гап аст инҷо? ман намедонам ин лӯхта ки даштӣ бо ин рафтору кирдор ва якравии худ чӣ гуна маликаи қаср мешуда бошад. намедонад, надонистан мехоҳад. чанд бор шуд мефаҳмонам, огоҳ мекунам ки пеш аз ҳама аз хоб хиз, барои салом додан ба поён фаро. боз кори худашро мекунад. тамоман писанд намекунад. монед модархон, сахти бад нагиред. ҳеҷ гап надорад, меомӯзад, ёд мегирад. шумо ҳам ба сухани модархон гӯш диҳед, ин ба фоидаи кор аст. ҳар чӣ ки мегӯяд гӯш диҳед, ин ба фоидаи худи шумо аст. хола? о хола. лаббай. салом алайкум. салом. боз чӣ гап? мебахшед хола, шумо модари басгул? ҳа, чокар аст. ягон чиз аз ҳаблии шумо дуздидааст? не, ман муаллимааш аз мактаб. баъди таътил 3 моҳ шудааст ба дарс намеояд. директор ҳар рӯз мепурсад. тинҷӣ бошад? тенҷӣ аст, тенҷӣ. директора гӯ ки кори худаша кунад. аз гапи беҳуда як попӯшӣ харида наметавонаду боз гап мезанад. хола, охир ин кори мактаб нест ку. духтари шумо хонад, барои худаш мехонад. барои ояндаи худаш дар кор мешавад. барои ояндаи худаш дар кор бошад, дар кор нест. як попӯшӣ харида наметавонеду бо гап мезанед. ҳамаи дафтару китобашро таъмин кардем. бояд чӣ кор кунем хола? ба мо дафтару китоби шумо дар кор нест. сару либос пӯшонед, шикамаша сер кунед, ана баъд мебинед ки ҳар рӯз мактаб омадан мегирад. дар қабилаи шумо ҳама волидонам хел мегӯянд. ба хонишу дониши фарзандон умуман аҳамият намедиҳанд. ман хубтараш аз синфи инҳо даст мекашам. бисёр кори хуб мекунӣ духтар. монед кӯдакҳои мо озод гарданд. ин кор бояд дар дӯши маликаи қаср бошад. маликаи қаср аввал пӯшидани кавши арӯсӣ, баъд дар куҷо хӯрдани нонро ёд гирад, ана баъд ғундоштани либоси шавҳар осон мешавад.
саҳар соати чанд аст сафаратон? 7:30 дар кӯрхона ҷамъ мешавем падарҷон. 8:20 ба қайдгирии ҳуҷҷатҳо дар фурудгоҳ. аз тоҷикистон чанд нафар ҳастед? 3 нафар. ассалому алайкум. келинам дар ҳақиқат маликаи қаср аст. охи падарҷон, манам мисли шумо дар интихоб ҳамеша бурд мекунам. аҳсан аҳсан. одам кӯшиш кунад ба ҳама муроду мақсадаш мерасад. аллакай ба сохти зиндагӣ мо мутобиқ мешавад. боз мегӯянд ки ноудабаро аст. чашм кардем, ҳеҷ гап надорад, ҳеҷ гап надорад. чой тафсон буд? насӯхтӣ? ҳамин худат осеб надида бошӣ кифоя. нохост шикастани зарф хосияти хуб аст. ҳар балое ки бошад ба сари ҳамон. ана дидӣ? аз уҳдаи доштани як лаълӣ намебароӣ ё вақте ки мефаҳмонанд фаҳмидан намехоҳӣ. гӯш кунед, ин вазифаи ӯ ҳам нест. ӯ ихтиёран хост лутф кунад, аммо мо диққат кардем ӯ худро гум кард. ҳеҷ гап надорад. худо накарда дар пеш як меҳмони хориҷӣ ҳамин ҳол рух диҳад, шарманда мешавем, шарманда. фақат ба пуд рехта? сӯхта дорад? биё ман занг занам, маз биёрам. не лозим нест, занг назан. дил узви нозуктарини инсон аст, ҳар рӯз ба ӯ ханҷар мезанад. сабр мекунам. аз як қатра чои гарм чӣ оҳ кашам ки он сӯзиши ҳам надорад. кӣ ба дили ту ҳар рӯз ханҷари тез мезанад? ман метавонам фаҳмидам. хабар намекашам ва ҳам намебахшам вақте таҳқир нисбати қабилаи ман мешавад. медонам ҳоло ман тайёр нестам ва арзанда нестам барои зиндагӣ кардан дар чунин қаср. вале ба ин набояд ҳамаҷӯгиро таҳқир кард. сиқ нашав, ҳамаш хуб мешавад. пас аз баргаштанам аз сафар ман ваъда медиҳам ки вазъияти ту тамоман дигар мешавад. самолёти коғазини ман, ту ҳам дили гурдаи рафтан надоштаӣ. бош боше. خوش آمدید. ҳамин хел пурсида ба қишлоқи шумо омаде. гуфтам ки бачаи зан медодагӣ дошта бошад ё надошта бошад, ая дасташ ҳунару аз дасти дигараш тиллову танга резад. ҳама бачаи шумоя таъриф кард. секин духтарама гирифтаму омадам. духтари ман ҳамин хел чосту чолок аст ки рӯзеда 4-5 маротиба халтаи пур холӣ мекунад. ҳамаи файзу баракати хона ай дасти ҳамин духтар аст. бинед маҳқул шавад, мо хостгори шумо. балота гирам дугонаҷон, духтарат бад не, харбузаи расидагӣ барем. лекин бачаи ман бисёр яграм. ман вайро маҷбур карда наметавонам. як маслиҳат карда мебинем, агар розӣ шавад он тарафашро ҳал мекунем. шумо аз кадом қишлоқ гуфтед? наздикии дараи варзоб аз чағатаи мапаҷон. фаҳмо. духтари усто Лашкарбек гӯед, ҳама мешиносанд. ина дугонаҷон, бохчаи маро қабул кунед. ман мерам. хез бачам рафтем.
خوش آمدید خوش آمدید باز بیایید Welcome, boys. We are glad to meet you for a scientific practice. Glad to see you. My name is Guljahan Qasimova, and this is our company. Matin from Tajikistan. Dilshod from Tajikistan. Jamshed from Tajikistan. اوه شما از تاجیکستان هستید؟ شما تاجیکی را از کجا میدونید؟ منم از تاجیکستان. ما فخر میکنیم که در دولت اینقدر کلان از دولت ما شخصی کار میکنند. ما هم فخر میکنیم که با شما امروز روبرو شدیم. خب حالا باشد من شما را با رهبری تجربه آموزیتون شناس میکنم. салом субҳ бахайр субҳонаи шумо маликаи қаср шин камтар тенҷӣ аст ягон мушкилӣ дорӣ ман инҷо хеле нороҳатам зиқ нашав дугонаҷон оҳиста оҳиста одат мекунӣ ин ҷои туро садҳо духтарон орзу мекарданд ман яктори мӯи ӯро ба ҳазор қаср эваз намекунам аз киро аз як хизмат мекунӣ дугонаҷон чӣ хизмат ба нами рақам занг зан бо телефони худат бисёр зарур аст инҷо истифодабарии телефони шахсиро барои хизматгорон манъ карданд фақат шаҳрӣ агар зарур бошад рафтем занг мезанем не ҳоло ту бин вақте касе набошад дарҳол маро хабар кун албатта ин маслиҳат байни худам майлаш боз як буғча
چی خیل کنیم از دروازه بیرون براریم اون رو؟ اینش کمتر خطرناک. به هر حال کوشش میکنم. همین که فرصت شد من به محافظانی دروازه برده میرسونم. سپس کسی که باشد از دستی آنها اومده میگیرد. میشود؟ میشود. خیر دوگانه جان، من میروم. نه من گپ میشنوم. حالا من ایستادم اینجا. دیرتر خبر میگیرم. مایلش اشتیهایتان. برای یک صبحانه اینقدر من شدی؟ ملکه قصر خواهش کردن که با او استفاده بری کرد و ویلکه را آموزانم. ملکه قصر. داداش لابای میگم که همین بابونه رو رفته خبر گیریم عیب میشود. خودت رفته خبر گرفتن گیر. بعد که یکی بچه دار شد بعد من میروم. یک شماره نمیرسد. جواب نمیدهد. چند شماره دیگر رو تخمین زدم جواب نمیدهد. مخفی نباشد با کی زنگ زدنی؟ با پدرم.
салом. салом духтарам. ягон мушкилӣ дорӣ? падарамро хоб дидам. дилам дар ташвиш шуд. чӣ хел ба ӯ занг занам? зиқ нашав, хоби зан баръакс мебарояд. иншолло ҳамаш хуб аст. вақти чиндани рақам гӯшаки телефонро бардоштан дар кор. раҳмат холаҷон. ягон мушкилие бошад, шарм надошта аз ман пурс. майлаш. манзар, ту маро мешунавӣ? ман бобунам. аз хонаи шавҳарам бисёр ёд кардам туро. ҳоло кисе нест, ман танҳоям. гӯш кун манзар, илтимос, бароят як мактуб навиштам. фардо шом паси девори хона мепартоям. бигир онро. ҳамашро мефаҳмӣ. ман занг зада наметавонам. истед хола, ба куҷо? ман меҳмон? фаҳмо холаҷон, ман шуморо 100% мефаҳмам. вале инҷо чунин қоида дорад, ки бедаъват меҳмонро қабул намекунад. агар шумо даъватӣ мебудед, моро пешакӣ огоҳ мекарданд. ман чӣ кор дорам ба қонуну қоидаи инҳо? ман духтарамро хабаргирӣ омадам. ба ман хайру садақаву даъвати онҳо дар кор нест. наметавонам холаҷон, аз ман хафа нашавед. тоба, тоба. ман хонаи духтарам омадам ё ягон зиндон? шумо хонаи сарвархоҷа омадед. бе иҷозати соҳиби хона дар омадан мумкин нест. мурад ҳамихел соҳиби хона. ма ин буғчаро ба духтарам расон. ки аст духтари шумо? бобуна нав арӯз шуда омадагӣ ку? фаҳмо. оилаи матин. майлаш, ман мерасонам. аз номи духтари шумо ҳам як даста аст. кани. ҳай раҳмат бачам. балота гирам. ҳа, ба духтарам расон ки очат омадагӣ буд. як бор ба дадаш занг занад. ҳатман. садқаи одамгарӣ шаванд ин қудоҳо. аз ин қадар роҳи дур биёяму духтарамана дида равам? аз саратон монад ин қоидаву русум. гузар, пеш даро. аз рӯи супориши худатон, хонум модархон. вале як тағйироти дигар. мо дастурхони ӯро қабул кардему аз духтарашро супоридем. аз духтараш? чӣ супоридед? барои чӣ маро хабардор накардед? мо фикр кардем шумо бохабаред. як буғча буд нон ва каме ширинӣ буд. кори хато кардед. худсарӣ накунед, муҳтарам муҳофиз. огоҳӣ медиҳам. баред, дастархонро дуртар аз қаср бурда партоед. соати 17 назди ман маҷлис. хуб шудааст хонум. барои чӣ дастурхони модари маро дуртар аз қаср партоянд? яъне вай заҳр дошт ё сеҳру ҷоду? эй лӯхтаки даштӣ, ба ту ки иҷозат додааст ки пинҳонӣ ба гапҳои ман гӯш андозӣ? ин хел нигоҳ накун ба ман.
аввал маданияти суханрониро омӯз бемаданияти бетартиб. ту ҳам гапзаниро ёд гир. чӣ кани бори дигар такрор кун. гапзаниро ёдгир мегӯям. бобуна шуд бас хаб кун. гапзаниро ёд гир. ин гапзания бинеда бо модархон аз ҳозир чунин муносибат бошад. вой бар ҳоли оянда. сарде маро шуд ором. сарде биё рафтем ба ҳуҷра. ҷанҷол набардоред айб аст. бо туту гуфта гап мезана. касе маро то ҳол чунин нагуфта буд. е садқаи одамгарӣ шавӣ лӯлии даштӣ. хонум Сарватбегим. хуб пешвоз гирифтанд, меҳмондорӣ карданд, одамои нағз буданд. бобуна чӣ хел буд? одат кардааст ба урфу одати ӯ хона? ҳа, одат кардагӣ. дар танаш куртаи минҷоқӣ, дар дасташ нони гарми қаймоқӣ. бо аз чӣ шикоят мекунад? ман рафта камтар дам гирам. майлаш рао. ин занакӯро намефаҳмӣ. дар пишти дарвозамон модарам омада мегирад. модарат аз куҷо медонад? ому занг зада натавонистем ку. парво накун, ман ба дигар кас занг мезанам. илтимос фақат ба касе нагӯй. майлаш? майлаш. як рӯзи дигар вақт дорем. биёед ягон савғотӣ мегирем барои наздиконамон. чӣ мегирем? дубай қариб ки истеҳсоли худӣ надорад. аксар чизҳо инҷо воридоти дигар давлатҳоянд. ҳеҷ гап не. ягон чиз барои хотира мегирем. масалан ман барои додарам сони плейстейшн мегирам. пас ман барои очам ягон атри арабӣ мегирам. ту чӣ матин? ман барои бобуна мехоҳам як тӯҳфае бигирам ки дида баробар ҳайрон шавад. ина бине чӣ хел базед аст. ина бин. Hello, good evening. How are you? Welcome. How can I help you? Thank you. ана тӯҳфаи ҷолиб. ин бобунаро хеле рӯҳбаланд мекунад. Sorry, how much is it? Oh, it's your amazing jewelry. It's handmade by Dubai Masters. 490 dirham. чӣ дар кор инқадар тӯҳфаи қиматбаҳо мегирӣ? мо ҳоло таҷрибаомӯз ҳастем. аз мо ҳеҷ кас инқадар тӯҳфаҳои қиматбаҳо интизор нест. биё ба боло равем. ягон чизи хубтару арзонтар меёбем. О, бобунае. Дар ҳамин Дубай ҳам ту душман доштаӣ. Sorry, I can't buy it. No problem. Goodbye. Bye bye. ман безорам аз ин куртаҳои минҷоқиву аз ин нонҳои қаймоқини шумо. барои ман беҳтар нони қоқу косаи оби хонаамон аст. ман меравам. намехоҳам инҷо будан. хаб ором, зиқ нашав. ин хел нагӯ. ба иқболи баландат ношукрӣ накун. тоқат кун. матин биёяд ҳамааш хуб мешавад. чӣ менависӣ? хат. барои кӣ?
агар аз аҳволат падару модаратро хабар карданӣ бошӣ, хубтараш нанавис, чунки фош кардани сирри ин хона қатъиян маън аст. ман барои он шахсе менависам ки ҳеҷ чиз қатъиян маън шуда наметавонад барояш. моҳбиби азиз, модари қабила бош. шикоят дорам. ман гӯш дорам. гап зан. духтарамро як ашрофзода келин кардааст. шуд кифоя. ситораҳо пештар ба ман хабар карда буданд дар бораи аҳволи духтаратон. шумо бояд фикр мекардед хушбахт зистани ӯ дар он хона амри маҳол аст. ба ҳар ҳол гиред ин бастаи хокро бегоҳи сешанбе дар чор тарафи хонаашон пошид. аҳволаш хубтар мешавад. ҳазор раҳмат. ин тангаҳои нуқрагинро гиреду як дуо диҳед. пирон мадад кунед зиндагиашон хуб шавад. аллоҳу акбар. раҳмат, раҳмат модарҷон. матин ҳамин бегоҳ мефарояд аз самалёт? бале, соати 18. маликаи қаср гуфтааст ки худам ба пешвози шаҳрзод мебароям. гӯед ки шаҳзод худаш ба дидани малика биёяд. хуб шудааст. баъд имрӯз худам бо матин пештарак гуфтугӯ карда будам. вай мегӯяд ки бо рафиқонам рост ба хона меоям. ин тавр бошад ошхонаро гӯед ки якчанд хӯрокҳои болаззат тайёр кунанд. хуб шудааст. дар ҳамин сафар ман фаҳмидам ки тоҷикистон чӣ қадар пеш рафтааст. дар ватан зиндагӣ кунӣ ҳис намекунӣ ки он чӣ қадар тараққӣ ёфтааст. акнун аз дубай ба душанбе менигарӣ, он қадар фарқи калонам неа? дубай мегуфтанд, тасаввур намекардам ки чӣ тавр аст. худатон нигаред, биноҳои баландошона, чароғҳо, тарабхонаҳо, хулас ҳама чиз сунъӣ. не ки ман варзобро ёд кардам. ман бошам боғи опера ва балетро ёд кардам. ва ман бошам ҷӯйбори пеши хонаамонро ва боз духтари ҳамсояамонро. ҳама ин медонед аломати чи аст? аломати ватанёдкунӣ аст. бовар рост гуфтӣ. хулас мо дар дубай зиқ шудем, ба тоҷикистон мехоҳем рафтан. худат нагуфтӣ ки киро ё чиро ёд кардӣ? ман бобунаро ёд кардам. боз сар кард маҷнуни гумроҳе. росташро гӯям, ман чиро ёд кардам? кулчаҳои чойхонаи роҳатро. нагӯ нагӯ. майлаш ҳозир меоям расида. майлаш. оҳ, худо ба шукр, ҳазор бор шукр. чӣ гап аст очаҷон? тенҷӣ аст? тенҷӣ духтарам, холаи Сарватбегимат чӣ нақшаеро омодагӣ дидааст. чӣ ки бошад барои мо фоида дорад. ман рафтам, ҳозир бармегардам.
гӯш кунед очаҷон, агар ягон масъала оилавӣ бошад хубтараш дахолат накунед. ҳар чӣ ки бошад духтарам барои хушбахтии ту аст. салом манзар, умедворам ки мактуб ба дастат расидааст. ҷудо аз ту ба ман ҳеҷ хушбахтие наовард қисмат. ҳолам хеле бад аст. ин писар гӯё ки шавҳари ман нест. то ҳол дасташ ба дастам нарасидааст. мегӯяд ту ҷугӣ, дағалу ифлос. мо ҳанӯз бо ҳам нахобидаем ва ҳатто барои буса ба ман наздик намешавад. кай ман ба чашми ӯ тозаву маҳин менамуда бошам. худо медонад. ҳар шаби умрам бо гирья рӯз мешавад. намедонам чӣ кор кунам. фақат аз ту умед дорам. бобуна. ана модари муҳаббат ҳам омаданд. духтарам моро бубахш бобунаҷон. барои чӣ бахшиш мепурсед? ман хафа нестам хонум. ба ҳар ҳол мо намехоҳем ки маликаи қаср нороҳат шавад. аз омадани шавҳарат хабар дорӣ? не. камтар пас мерасад. ма ин гӯшборҳоро ба гӯшат андоз духтарам. ин тӯҳфаҳо духтарам аз номи хонум Сарватбегим. барои ту духтарам ба истиқболи шавҳарат мепӯшӣ. ваҳ! ман бори ҳамчунин туфли баланд напӯшидам ва пӯшида ҳам наметавонам. акнун пуштоман ки дод бояд бипӯшӣ. хонум Сарватбегим ба ҳар кас тӯҳфа намекунанд. ин чӣ? ин ҳам як мӯи сохта аст духтарам. бубин чӣ хел, бубине чӣ хел зебо шудааст. матин ин намуди мудро хеле дӯст медорад духтарам. барои вай армуғон мешавад. барои ман муҳим нест ки он чӣ намуд мудро дӯст медорад. фақат шуморо хафа карданӣ нестам. ана духтарам, баракалло. ба хотири ҳурмати хуштоман мепӯшад. офарин. ту тайёр шав, мо як поёнро хабар гирем. ҳамин ки номи занагираму ту девона мешавӣ. барои ҳамин ба зангирӣ ман кор нагиред. кай ки худам ба дилам. ин савол ту аз куҷо медонӣ? бобуна, ман ҳамаи чиро медонам. ба кӣ мактуб менависӣ, барои чӣ? фақат ҳаминро донистанӣ будам ки чӣ туро маҷбур кард бо Матин оиладор шавӣ. қиссаи дароз аст. аввал дар ин ҷо худи Матин гунаҳгор аст ва баъд падару модари ман. дар дили ман фақат манзар аст. дар дили манзар чӣ? бобуна. пас чаро туро нагирифт? дар чашми ӯ маро бисёр бад карданд. то ҳақиқатро фаҳмид ки ман аллакай ба ин қафас афтодам. бобуна, ин тавр нагӯ. ин қафас нест. ин зиндагии ту аст. барои ман ҳеҷ фарқе надорад. вале барои як зан як бахро донистан. ҳар чӣ ки буд гузашт. имрӯзро фикр кун. Матин туро бисёр дӯст медорад ва ҳурмат мекунад. ношукрӣ накун. куртаро пӯшида бо чеҳраи хандон дар бари шавҳарат оила бунёд намо. додом ҳамеша мегуфтанд ки ҷугӣ аз ҷугӣ бояд таваллуд шавад. вале худаш вайрон кард ин анъанаро.
ана чизҳои фармудаатон. биё шин инҷо. дугонаҷон, акнун хубтар шид. ҳозир ман пиронро хабар кунам. чашмонатро сахт пӯш. майлаш ҳозир мебиёрам. ҳозир пулро мебиёрад. мана ёрдам кун. дадош, мегум як тайёрӣ бинему, ин дафъа якҷоя рафта бо буная хабар гирем. боз нагӯянд ки ин духтар бесоҳиб аст. рафтанда мерему баъд нописандӣ накунанд. ӯ дафъа чӣ хел қабул карда буданд? нағз қабул карда буданд. боз аз мо бибӣ як мушт хок гирифтам. барои дилгарм шуданашон дар гирди хонаашон пошидам. ту тоза аблаҳ будӣ ку? барои чӣ? ҷугӣ шуда намедонӣ ки илму ҷодуи ҷугиҳо ҳамаш дурӯғ аст? ба ҳар ҳол мегӯянд ку бовар кунӣ таъсир мекунад. ҳеҷ таъсир намекунад. ҳама чӣ аз қисмат аст. ана чӣ хел ба ту мезеба? ҳамаш. ана ин попӯшӣ мувофиқи либосат аст. як бор ин қадар баланда ман пӯшида наметавонам. ҳеҷ гап не, одат мекунӣ. намезеба. бин чӣ хел зебост. ассалом. ташаккури зиёд хонум Сарват бегим ки маро ба миз даъват намудед. дар ҳақиқат хеле миннатпазирам. ин кас ки шинос мекардед? гапи бисёр назану, шин хӯро хӯрем. ин ҷиянам, духтари хоҳарам. номаш муҳаббат. ин қадар номи зебо аст. номашон зебо, худашон зебо. ассалом, хуш омаданд. хуш бошед. ин як гул асту 100 харидор дорад. якдаш матин. ду пойро дар як мӯъиза андохта гуфта буд ки ман фақат муҳаббатро мегирам. ва баъд парои чӣ нагирифт? дар ҳақиқат бо матин ҷуфти муносиб мешуду зеби ин қаср. шуд, бас. шин акнун хӯрок хӯр. хӯрок хунук шуд. не, ман намешинам хонум Сарват бегим. агар 100 арзандаи қаср ҳам набошам, ҳоло ки келинам, ман бояд хизмат кунам. ин чой дорад? ҳозир аз нав дам карда меорам. ин қадар имрӯз хушмуомила шудӣ? тааҷҷубовар аст. охир якум бор шумо маро ба хӯрокхӯрӣ даъват кардед. ман ҳамеша меҳрубонам ва иззати шуморо ба ҷо меорам. модархон. ана чӣ хел ба ту мезеба?
ҳамаш. ана ин попши мувофиқи либосат аст. як бор ин қадар баланда ман пӯшида наметавонам. ҳеҷ гап не, одат мекунӣ. намезиба. бин чӣ хел зебост. ҳама чизро фаҳмидан мехоҳад. ҳеҷ гап не, ту тайёр шидан гир, ман як рафта хабар гирам. боз як либоси нав пӯшидааст. пешқисмат дар ихтиёраш. худро орову торо дода? намедонам чӣ ният дошта бошад. ин лӯхтаки даштӣ. пайгирӣ кун. ҳамааш маълум мешавад. ҳамаи камераҳои пинҳониро даргиронед. ҳе инҷо биё. инҷо даро. росташро гӯй. ин ҷӯйгӣ боз чӣ нақшаву ният дорад? матин ӯро бояд ба як шабнишинӣ барад. чӣ? ба ҷои вайрон шудани муносибаташон якбора ба якдигар унс мегиранд, а? намедонам рости гап. ман кор надорам ба муносибати онҳо. маро барои кӯмак кардан даъват карданд. гӯш кун, ту паричаи ҳарҷопарак. ман набинам туро дигар дар ҳуҷраи ӯй нишастану ҳамдилу ҳамроз шуданатро. фаҳмидӣ? итоат, ҳар чӣ ки фармоед. таби маро вайрон накунидо, ча моро интизоранд. хай. матин, шарм намедорӣ? ин чӣ муносибат аст бо модар? тоҷиконро дар ҷаҳон аз рӯи маданияти баландашон мешиносанд. барои миллати мо волидон муқаддас буданд ва хоҳанд монд. ин рафтори ту аз нангу номуси инсонӣ ҳам берун аст. модархон, чӣ шумо мехоҳед ки ман ба шабнишинӣ бо таби хира равам? вақте ман кайф мекунам, ҳамаи шумо бояд бале гӯед. безор шудам аз ҳамин насиҳату маслиҳати шумо. мемонед ман бо маликаи қаср истироҳат кунам? писарам, ягон тои мо ба истироҳати ту кор надорем. фақат ту худатро гум накун. бачам, рав, аз хонум сарватбегим бахшиш пурс ва иҷозат гир барои занатро ба шабнишинӣ бурдан. ин қадар зебо. то ин дараҷа намедонистам ки ин курта ба то ин қадар зеб медиҳад. муборак шавад. раҳмат. раҳматро шаб дар ҷога мегӯӣ. тезтар меравем. модари азиз, хонум сарватбегим, иҷозат фармоед ки ман имшаб бо маликаи қаср дар як шабнишинӣ ҳузур дошта бошем. хонум сарватбегим баъд аз аломати хитоб нуқта намегузорад. иҷозат бояд пеш аз иҷро бошад, на ҳангоми амал.
ана лайливу маҷнун омаданд. чун ҳар вақта матин бояд дер кунад. ғайбат накунед. ман дар кисаи шимам жучок дорам. хай ба чӣ жучок дорӣ? барои чӣ дер мекунӣ? салом алейкум, шом бахайр ба ҳаматон. хуш омадед, марҳамат. боянга шинос кун. бобуна, оилаи ман. бобуна, ино дӯстони наздики ман, ҳам дар донишгоҳ ва ҳам дар кор. дурӯғ нагӯ, ман на ҳамкурсат, на ҳамкорат. ман ишқи аввалинат. ин зани ман шӯхиро хуб мефаҳмад. чӣ хали шӯхӣ? чанд солай пушти ман давиди ку? коре мекунед ки ангатон аз ҳамин ҷо гурехта меравад. ба ман фарқи надорад. хоҳӣ ҳамин шабам қатиш хоб кун. фақат даҳаната дор. шуд бас. мавзӯъро дигар кунед духтаро. дигар ягон гап наёфтед? мо шӯхӣ мекунем янга, ба дил нагиред. мо ҳамамон оила дорем. гӯш кунед, ба мавзӯи дигар мегузарем. як савол. мақсади ҷамъ омадани мо дар чӣ бошад? дасти холӣ омадем, боз ягон зодрӯз набошад. ин навбат ман хостам ки оилаҳомон бо ҳамдигар шинос шаванд ва ҳар боре ки дилашон пур шуд, ҷамъ шуда бо якдигар рози дил кунанд. не ки ба хости дили зани ман шуд. як умр дилаш пур. рост нафаҳмидем ба кадом маъно мегӯяд. дилам пур аз шавҳарам ки ба ман хиёнат намекунад. марҳамат, ба ҳама иштоитон. ин ҷӯгӣ аввал меҳру муҳаббат ва баъд ҳурмату иззати ин бачаро кушт. бо чӣ кор кардааст? як даҳан аз ман напурсида бо занаш ба шабнишинӣ рафт. баъд чӣ хел ман модар шуда хафа нашавам? ҷавонони асри навда ба дили худ зиндагӣ мекунанд. не дадаш, хато мекунед. асри 25 ҳам бошад, эҳтироми модар бояд ба ҷо бошад. ин ҳамааш аз рӯи ҷоду аст. ҷоду поду ҳамаш дурӯғ аст. камакак ҷавонӣ кардааст. ислоҳ мешавад. خیر متین رقص کنیم؟ خیر رقص کنیم متین خیر؟ متین خیر رقص کنیم؟ نشما تو از زنت میترسی خیز رقص کنیم؟ خیز؟ бобуна, ақл дорӣ ту? шарманда кардӣ ку? чӣ гап шуд? барои чӣ хел кардӣ? тенҷӣ аст? чо кардӣ зарина? ягон ҷо дарёфт. дар як дам чӣ гап шуд? ман нафаҳмидам матин. манам худам ҳайронам ки инҷо чӣ гап шудааст. аз худаш пурсе? ба фикрам то ино хӯрокро барои якдигар намоланд, хӯрда наметавонанд. аз мо хӯрок будааст. не ки духтарои шумо чӣ инҷо то худро ба тани марди бегона нашаканд, сер намешуданд. гапатро хоҳида гап зан. бобунаи маликаи барои худатӣ. мо ба хотири матин инҷо омадем. гӯш кӯ, баъд инҷо марди бегона нест. иқа таҳқир накӯ, фаҳмо? шуд бас. монед ба хурсандӣ аз ҳамин ҷо равем? ман ягон касро зора накардам ки маро ба зиёфат биёрад. хаб, бисёр беақл будаи ту. то ин дараҷа ман намедонистам ки ту беақл будаӣ. акнун дон ки ман як ҷӯги беақлу бетамизам. ягонта бо ақлаша ёб ки дар зиёфат мара хурсанд кунад. бахшиш дӯстони азиз, бахшиш. шаҳло, ба дил нагир ту. фирдавс, хафа нисти ту? не, ҳамаш хуб аст. бахшиш. ҳеҷ гап не. аз паси занат рав?
то хабар омад пагоҳ мебинем боз рав майлаш бачо ҷуги ваҳшӣ бахшиш холаҷон ягон духтар надидед мабодо либоси шабнишинӣ дошт дидам ба ҳамон сӯ гузашта рафт кадом сураф холаҷон о он тараф раҳмат як дунё орзуву ҳавасе ки доштам ҳеҷ лаззати онро надидам бо ту фақат азоб кашидам ту ҳам худо дар ишқ дармонӣ то фаҳми чист дар ишқ шикастан бисёр мехоҳам ҳамин ҷо бо ту хайру хуш кунам ва бо ишқи ту хайру хуш кунам афсӯс ки дар бозиҳои сиёсии хонавода мағлуб мешавам охир он шанс барои ту хез як бори дигар рав бачам нахоҳад ин қадар бисёр хоб кунад ҳозир рафтам холаҷон дарашон маҳкам аст ва ё дирӯз ба як шабнишинӣ рафта буданд ба фикрам дертар омаданд чӣ шумо ҳам хеле барвақт омадед 6 саҳар инҷо ҳама хобанд ҳама ки яъне каси дигарам инҷо зиндагӣ мекунад ҳа аҳли хонавода чӣ ба ягон хизмат буд не ҳам ту пурсидам барвақт моро пешпеш карда гирифта ба иҷара овардӣ хонаи қудам эй бало сарата ту аз куҷо омадӣ бо гуфтан шумо дар хона набудед ассалом очаҷон кӯ бё духтари дадош чӣ қарангуруд зад додаҷон чӣ хел бачам зиндагит хубай қати домотурам иқа барвақт омаден инҷо соати 7 аз хуб мехезанд биёин хона равем рафтем ту худат аз куҷо омадӣ дар ин барвақтӣ ин қа хотир парешон менамоӣ дар як маърака будем бо шавҳарам то дер давом кард саҳар омадем худаш канӣ маро инҷо фароварду худаш кор рафт қати чӣ хел ҳурмату иззат мекунад накунадам тоқат карда мешинам чӣ кор кунам маҷбур гирифта додем хаб бачем ин хел ҷоя мардум орзу мекунад баъди ин қадар доду хабари қишлоқ дар ин хел хона ҷой ёфтан кори осон нест шукр гуфта сарда хам ку духтарҷон худованд худаш ризқа метия ҳозир як дақиқа шинед очаҷон куҷо рафӣ духта ҳоло ҳам нарафтанд онҳо не модархон навакак омаданд чӣ хел навакак хеле шуд хонум сарват бегим худашон иҷозат доданд барои даромадан хуб модархон ман чӣ кор кунам ҳеҷ ҳамин ки рафтан зуд омада хабар диҳ субҳона кунем яъне шумо назди онҳо намеравед не фаҳмо бо иҷозати шумо
мо мехезем бачам. ҳа мо мехезем. шинетон ҳоло барвақт аст. бо як рӯзи дигар меоем. ин буғчаро барои шумо ҷамъ кардам. ҳамаш кулчаҳои мулоим. моям дасти холӣ наомадем. дастархон карда омадем. хуштомадат нест ки қабул кунад. чалпакои дӯст доштаатро пухтам. чалпакои дӯст доштаи ман. оро тавро медоданд ва тартиб медароварданд. якумаш онҳо меҳмони ман буданд. барои ман муҳим нест бӯи онҳо. баъд ин ки шумо агар бо анами сиккаву сурат дар байни ҷугиҳо афтед, хандаовар метобед. лӯли ёвоӣ, афсӯс ки Матинро ба доми ҷоду андохтед, вагарна ту як рӯз ҳам дар ин ҷо намеистодӣ, намегузоштам туро. модархон, асабатонро дар ин саҳари рӯз вайрон накунед, ки то охири рӯз нороҳат мегардед. рав ту ҳам либосатро иваз кун, аз ту ҳам бӯй меояд. алло, муҳаббатхон? салом духтаракам. чӣ ҳол дорӣ? хубӣ? очат хуб аст? гӯш кун духтаракам. имрӯз ба наздамон биё. гап дорем. тинҷӣ бачам. аз пеш гап мезанем. ҳа вақти хӯроки нисфирӯзӣ. хайр бачам. ба модарат салом гӯй. хуб. биё даро. як хабари нав. чӣ? боз чӣ хабар? имрӯз муҳаббат меояд. муҳаббаташ кӣ? духтари хоҳари сарватбегим. пеш аз туро келин кардан, сарватбегим кӯчиши зиёд кард ки Матин ӯро интихоб кунад. вале муҳаббат ҳеҷ ба дили Матин роҳ наёфт. имрӯз бар қасди ту ӯро даъват карданд. вақти хӯроки нисфирӯзӣ ту ҳам либоси хуб пӯшу, орову торо кун. ягон чӣ намепӯшам. парво ҳам надорам. омадан гирад. Матин бо ҳами қасраш аз ҳавай. хайр, ту гӯё ҳичиро надидӣ. хайр. як бор бинад ки мо чӣ хел номзад доштем. баъд фикр мекардагист ки пистаи бемағзаша дар куҷо вокунад ки расво нашавад. бало фикр мекунад. ба ҷӯгӣ киноя кор намеояд. ба вай дангал гуфтан лозим ки ана ҳамин хел духтар дар орзуи Матини мо буду, қисмат ӯро бо ту рӯбарӯ кард. боз ягон чизи дигар лозим аст модархон? не, ташаккур. ҳозир муҳаббат меояд. вақти хӯрокро кашидан, бобунаро аз номи хонум Сарватбегим даъват кун. майлаш. дар бораи муҳаббат ягон чӣ нагӯй. хуб шудааст. ана омад. ана гапаша гӯю гӯшаша каш. шумо нааст? хубам, ташаккур. салом модархон. биё духтарам. хуш омадӣ духтаракам. ташаккур. марҳамат. хуш омадӣ. гузаред. хубӣ нағзӣ очат наомад? не, дар кор будам холаҷон. шумо ама тарафа хуб? бад мегаштем. ба ёди ту ки кай соҳиби қаср мешавӣ? гузашта кун холаҷон.
дар ин бори дигар ягон сухан хоҷа надорад. ҳеҷ чиз нагузашта аст. об то ҳавзи худро наёбад чархзада мегирад. матин хеле пушаймон аст аз кори кардааш. дилаш моили туву лек илоҷ надорад. не модархон, бигзор хушбахт бошанд. вай духтар ҳам бо умед шавҳар кардааст. касе бошад набошад одам аст. шумораи одамон дар дунё бисёранд, аммо инсонҳо камшуморанд. соҳиби қасри мо бояд қабл аз ҳама инсон бошад. чӣ ҳоло нест дар хона? ҳамин ҷост. пешхизмат. лабай модархон. рав ба вай лӯхтаки даштигӯе ки поён фарояд. ҳозир мегӯям. ин қадар нафрат доред? чӣ аз ҳад зиёд дағал аст? напурс. на ақли шиштану хурдан дорад, на ҳурмату иззат. ҳозир худат мебинӣ. ва ту ҳоло ҳам тайёр нашудӣ ку? чӣ хеле тайёр? обобуна, ман ба ту гуфта будам ки ягон куртаи қиматбаҳо пӯш. рангу бор ҳам накардаӣ, ороишотам накардаӣ. хез тез тайёр шав, Сарват бегим суроғ дорад. намеравам. бигзор боз як нақшааш барбод равад. чӣ ман барои онҳо ягон бозичаам бар қаси ман арӯсак меоранд? рафта гӯй ки бобуна мегӯяд ки муборак шавад. аз хурсандӣ ман дар ҳамин боло ҳам қарсак мезанам. бобуна, ин хел нагӯ. ту маро таги гап мемонӣ. онҳо аниқ мефаҳманд ки ман туро ҳушдор кардам. биё илтимос фаро, хотири ман. либос иваз накунӣ ҳам мешавад. ҳамин вақт матин аз дар дарояд чӣ фикр мекарда бошад? хола ба худо ман дар хиҷолатам. матин аз хурсандӣ дар куртааш намеғунҷад дигар. овай доғ аст ки ту рафту омад куниву дар зиндагиаш тағйирот ворид намоӣ. гуфтӣ тезтар фарояд. бале хонум Сарават бегим, ҳозир меоянд. биёед худамон сар кардан гирем. нигоҳ карда мешинем валиёли даштиро. ассалом. ташаккури зиёд хонум Сарват бегим ки маро ба миз даъват намудед. дар ҳақиқат хеле миннатпазирам. ин кас ки шинос мекардед? гапи бисёр назану, шин хӯрок хӯрем. ин ҷиянам, духтари хоҳарам. номаш муҳаббат. ин қадар номи зебо аст. номашон зебо, худашон зебо. ассалом, хушомаданд. хуш бошед. ин як гул асту 100 харидор дорад. якдаш матин ду пойро дар як мӯъиза андохта гуфта буд ки ман фақат муҳаббатро мегирам. ва баъд парои чӣ нагирифт? дар ҳақиқат бо матин ҷуфти муносиб мешуду зеби ин қаср. шуд, бас. шин акнун, хӯрок хӯр. хӯрок хунук шу. не, ман намешинам хонум Сарват бегим. агар 100 арзандаи қаср ҳам набошанд, ҳоло ки келинам, ман бояд хизмат кунам. ин чой дорад? ҳозир аз нав дам карда меорам. ин қадар имрӯз хушмуомила шудӣ? тааҷҷубовар аст. охир якум бор шумо маро ба хӯрокхӯрӣ даъват кардед. ман ҳамеша меҳрубонам ва иззати шуморо ба ҷо меорам. модархон?
гап нест. офарин рости то ин дараҷа аз ҳушёрию доноят бовар надоштам. 10 задӣ. акнун дон ки ҳамаи ҷугиён ҳамин хеле ҳушёру чақонанд. лекин нишон дода наметавонанд барои он ки мардум танҳо ба бечораву дармонда хайр мекунанд. чӣ хел аҷоиб, намедонистам. пас он ҷугиёне ки дар даст чӣ гас доранд ё дар чарха ки маъюбӣ мешнанд ҳамаш фиреб астанд? ҷуги сири ҷугиро кушояд қасам зада мешавад. худоат хулоса барор. агар онҳо маъюб ё нобино бошанд пас чӣ хел рафта меоянд аз хона ба саҳро? фикр накарда будам. биё ҳоло чойро бар, баъд гап мезанем. майлаш, худата эҳтиёт кун. хайлаш хай. зиқ нашудед? не баръакс, хеле вухӯри аҷоиб. боз ҳам хуш омадед. раҳмат. монет пешхизмат мекашад. шинед ягон чӣ хӯред? вақти хӯрокхӯрӣ аст. ба ҳузур, ростӣ иштиҳо надорам. нанӯш аз дасти ин абла хунук бекунад. дарак намеёбӣ. ҳеҷ гап нест модархон. ин қадар войма кардед? дар асл тамоман чизи дигар будааст. монед бечора ба як бахту тахт зиндагӣ кунад. ҷодуаш ба ту таъсир кард аллакай? ҳавли анамин чой ба димоғат ки расид тамом ба дасти ҷӯгиҳо афтодӣ. биё тез чойнику пиёларо бар аз инҷо. توبه. аз нав дар чойники дигар дам карда биё. дасташа назанад вай лӯлӣ. хуб шудааст. ба куҷо? ҳавлӣ. ҳавои тоза мегирам. омадани матина интизор мешавам. мумкин аст модархон? албатта мумкин. матина ҳам хурсанд мешавад. рав. раҳмат модархон. чӣ балое дорад ин духтар? шаб фақат соатҳои 23 24 ба ҳавлӣ мебарояд. вай фақат ба дохили боғ медарояд. камера дарахтон пеш камераро маҳкам мекунад. беҳтараш аз пасаш оҳиста оҳиста пойда меравам. монед модархон, халал нарасонед. шояд дар ҳақиқат ҳавои тоза хӯрдан мехоҳад. чор тарафи хона девори баланд, назди дарвоза нозирон. аз дасташ чӣ меояд? ту ҳеҷ балоро намефаҳмӣ. вай о аз дасти ин ҷӯгӣ ҳама бало меояд. ман оҳиста оҳиста меравам.
اینقدر تو شیرینی. تو شیرین تر. نخود ما با ارزی دیرینمون برسیم. باورم نمی آید. افسوس که در حوالی بیگانه. برای من دیگر جای و مکان مهم نیست. اساس این که در آغوشی همیم. تو نمی ترسی؟ از چی؟ از باری اول؟ من دیگر از هیچ چیز نمی ترسم. این هم سببی جدا شوی من با متین شود. افسوس نمی خورم. فقط بیا تیزتر. ایست حالا. ماشین در اومد کی باشد؟ واه متین هست. چی کار کنیم؟ پگاه در همین وقت ساعت فقط لباسی سفید نپوش. مایلش. افسوس که این نوبتم کارمون برار نگرفت. پگاه میبینیم. خودت را احتیاط کن. تو هم خیلی جانی من. مایلش. کنی درو. ابله شرمنده. استفاده از محبت و باوری متین شان و شرف یک خاندان اشرافزاده را به زمین یکسان کردی. جگی جلابکار باری کش به منزل نمی رسد. تمام. تو دیگر کسی را در این خانه فریب کرده نمی توانی. متین به تو آخرین شانس داده بود. من میدانم اکنون شنگ تو در این قصر نمیماند. کنی پیش درو. خودت با دستان خودت نقابت را در پیش متین خوش شو. چی گپ هست اینجا؟ گپی بسیار. معلوم شد که این فرشته از کدام آسمان به زمین فرآمد. چی گپ شد؟ گپ زنید اخیر. چه گپ زنم که حالا هم به خود نآمدم. دیدن برابر چشمانم از کاسه خانه سرم برآمد و زبانم لال بست و دست و پایم بیجان. یعنی؟ من این لولی ابله را در آغوشی یک مردی بیگانه دیدم. چی؟ ها، شما به شنیدن باور نکنید. من با چشمان خودم دیده باور نکردم. چی خیل در آغوش یک مردی بیگانه عیش و عشرت میکرد. خدایا گفتم این خواب باشد که شرمنده نشویم. با من گفتم راست میگوید. گپ زن میگویم با تو. دروغ میگوید. این تهمت است. ننده هوش که ها برای من کوه نشده است، ولی من برای عشق خود و با بو نمیزیستم. اکنون با شرافت شما دیگر زندگی نه موجود خواهم داشت. من بیزار شدم از گپ و خبر این خانه. هر روز یک تهمت رو به سرم بار میکنه. مثل که من مجبور آمده کلین شده باشم. با من طلا و زر شما در کار نیست. از خدا بترسید مادر خان. شما فرزند نداشته باشید، مادری من فرزند دارد. باید از من اجازت میگرفتید. چی؟ اجازت؟ برای چی؟ برای این سپیکتاکل. خانم ثروت بگیم این سپیکتاکل نبود. شما که مرا باور نکنید از متین چی گیله؟
ба ҳар ҳол бояд аз пеши ман мегузаштед. ба бачаам дилам сӯхт. то ҳол ба занаш нарасидааст. агар ҳар рӯз чунин ҳодисаҳо бошад дар ин хона, офарини ин арӯсу домод. шахсан ман тоқат намекардам. дигар кор нагиред ба зиндагиашон. монед осуда зиндагӣ кунанд. бероҳа бошад, як рӯз не, як рӯз фош мешавад. ман меравам холаҷон, хеле дер шуд. боз як рӯзи дигар меоям. чо кардӣ? ҳар рӯз пешқадам будӣ, имрӯз маззаат нест? мегӯям маззаат нест? тинҷӣ аст? ҳамин масъалаи зиндагӣ дар бадам задааст. ягон хона бегапу хабар нест. зиндагӣ ҳама пастию баландӣ дорад. ҳамааш бо мурури вақт хуб мешавад. бисёр фикр накун, пир мешавӣ. хубтараш мегӯям бо занам алоҳида зиндагонӣ кунам. дар якҷоягӣ намешудааст. шумо гапзанӣ омадед ё бозӣ? 3 кара дар навбаттон бозӣ кардам. ҳозир хез боз мекунем. ин дуди бехосияту доча бӯи атри бобунаро аз танам бурд. атри чӣ? чӣ хеле буд? дина бо келина. аҷаб вақти хуш доштем. вақте ӯро ба оғӯш гирифтам, хаёл кардам ки дунёро ба даст гирифтам. агар касал шуда бошӣ, аз холаи мобибит рафта оби қайтарма биёрам. ту мемонӣ ҳамон духтар дар хонаи шавҳараш тинҷу осуда зиндагӣ кунад. ту ба фикрам ягон сураташа гирифта, тарафи дарё бозикунӣ меравам гуфта, хатиш чақчақу молмол карда мешинӣ, а? гӯш кун бачам, боз паривара нашуда бошӣ, а? не оча. маро хавотир накун. як савол. ин гулдастаи хушк аз ки аст ки ту онро ҳанӯз маҳфуз нигоҳ медорӣ? аз дасти падарам. гули арӯсӣ ки ман бароят ҳадя кардам, он дар куҷо аст? хешу таборонатон духтаро аз дастам гирифтанд. расми мо чунин аст гуфтанд. расми мо чунин нест. ин одати мардуми ғарб аст. гулдастаи модарам то ҳанӯз дар қаср нигоҳ дошта мешавад. ғайр аз инам чанд бори дигар бароят гул овардам, вале бори онҳоро дар гулдон надидам. آچه من امشب ابهام خواب دیدم. چخیلی خوب؟ خوابی خوب یا گنده؟ نمیدانم. خواب دیدم که یک خلطه نانی قاق میارد و میگوید من دیگر خانه شوهرم نمیرم. ما نمیگه پای سفسطه خواب یک کودک باور میکنی؟ مه بچم برای نوی صندوق بمون. اوه این قدر صابون رو یک جو جمع کردی؟ از دری مردم؟ روزی مرا طلب گفته طبیبی کردم و فال دیدم. همه رمانو پول چند قد جمع کردی؟ پول
180 сомон. Кани инҷа биёр пула. Сумора бар ман де. Пул ҷамъ кардӣ оварди хона, хуб кардӣ, ба ман де. ман ҳамеша дар ҳама ҳолат ба ҳама саломи шумо алек дорам. ҳамиқа гӯшна мондам. авқот тайёр шуд? тайёр аст. агар 10 дақиқа истед, якҷо бо аҳли хонавода мехӯрем. 1 соатам гӯй меистам. неки қатии мардум ман нони қоқам намехӯрам. бардоред аминҷа хӯрад апа. ба ҷону дил, вале афсӯс наметавонам. медонӣ ку хонум Сарватбегим аз хӯрок аввал худашон мехӯранд. агар тасодуфан даромада бинам, дегро дар сарам чапа мекунам. анами нону қаламфура ман аз садавқоти шумо боло медонам. як коса об теду гунаҷон. марҳамат. бобуна як ҷоги дар як рӯз чанд қаламфурд мехӯрад? ҳар хел. ман дар хонам муто 10 то ҳам мехӯрдам. додом дар як рӯз 20 то ҳам бошанд мехӯрад. дугонаҷон як коса ширам те. шир? ҳа. дар вақти нисфирӯзирам шир мехӯрӣ? бо баъди қаламфур? ва даҳшат ку. салом очаҷон. омадӣ бачам? дар хона ҳеҷ кас надид? не, дареча қатӣ омадам. гузашта шин, ҳозир ман хӯрок меорам. шин. ин бачатон? ҳа, бачи ман. номад чӣ? азим. азим? ҳа. дар қишлоқи мо як азим ҳаст, човандост.
حلقه قفسه گیرید نخره تازه است. دخترک نمیگیری؟ ارزان میکنم. بیا گیر. چند پول اینها؟ تو جدا کو بگی کدامش معقوله من ارزان کرده میتیم آخیر. انا اینش. اینو 300 سومونی. و ایقا قیمت؟ کاری دستی خود ما این نقره تازه آخیر. نه نمیگیرم. دختریست؟ آخیر این قیمت ارزان کرده میتیم آخیر. بیا 100 سومونی میتیم آخیر کار است. به پول خانه نروم. گوش کن که انصاف داره شما. معلوم می شود که با 100 سومون فروختن هم شما ضرر نمیبینید. برای چی اینقدر نرخ رو بلند میگویید؟ دختر جان من برای تو گذشت کردم. معلوم است که دختری خوب هستی. نه من دختری خوب نیستم. با یک دیدن از کجا میدونید که من چی خیلم؟ 80 سومونی تیت میگیرم. گیر بلا دختر بوده ای تو. مایلش دست مونه این نقرگیده بیا. جانی من آمدی؟ برای چی اینقدر ناراحت میتوبی؟ یگان مشکلی است؟ راستش را گو. نه مشکلی نیست. پس چرا ناراحتی؟ برای اون که من خودم نمیدونم کیستم و چی میخواهم. این سوالی آسان قپیدی. من جواب میدهم به تو. تو ملکه ناتکراری و تنها مرا میخواهی. این بهترین لحظه زندگی ما است. زیق نگیر خودت را. الو متین وقت سلام دادن رسید. زود بیا. نه من هیچ چیز رو نقل نمی کنم. خودت آمده با چشمان خودت بین. فقط زودتر بیا. الو خانم ثروت بگیم زودتر بیایید. ها نه من هیچ چیز گفتن نمیخواهم. خودتان بیایید. حقیقت در پیش چشمان خودتان. زودتر بیایید. التماس میکنم.
اینجا بیو. اکنون با مقصدت رسیدی. پدر و مادرتون شما رو یکجا کردن نتوانستن، من یکجا میکنم شما رو. برای اون که دلی من صاف است. از اون جایی که آب می نوشم هرگز توف نمی کنم. ولی شما هر دوتون ناموس و ترس از خدا ندارید. این غالبیت نیست، این موفقیت نیست، این خوشبختی نیست، این عشق نیست، این مغلوبیت است، بدبختی است. نفرت دارم به هر دویتون. همین گناهی که به زنی کس دست رسانیدی، انا همین گناه پگاه به زنی تو دست میرسونند. و چنانه که این ابله به من خیانت کرد، پگاه به تو خیانت میکند. زاغی سیاه هیچگاه به کس نمیکند وفا و خائن هیچگاه صادق نمیشود. عمری کوتاه دارد، فراموش نکن. و خائن ابله همین است. 3 طلاق نه، 1000 طلاق به تو. دستت دفع شو از اینجا. انا این مکتوب‌های سیاحت را هم همراه خودت بر. دیگر نشانت در این قصر نماند. دفع شوید از اینجا. با من گفته بودند که لولی هیچگاه به بیگانه صادق نمی شود. باور نمی کردم. من به خلاصه آمدم که جوگی تنها با جوگی صادق می مانده است. خیریته چه عذابی سخته از سر گذراندیم تا به این شب رسیدن. ولی یک دیدار تو همه مشکلی را پسی سر میکنه. اکنون نه تشویش داریم و نه از کسی ترس. از همین شب سر کرده تا آخری حیات یک جایه. دیگر هیچ یک قوه ما را از هم جدا کرده نمیتواند. خودی پگاه توی را اعلان میکنه. حالا باشد شب اولینی خانه‌داری. ایست، گیر دستت رو. من نمیخواهم. برای چی؟ برای آن که من در نکاح تو نیستم. این کاری حرام است. راست میگوید متی. این نه غالبیت است و نه عشق. کاری که ما کردیم اول خیانت است، بعد شرمندگی. به مهر و محبت متی من بسیار ناشکری کردم. چی می شود اکنون تقدیر حیران. به داد و معاچم چی میگویم؟ به حق و همسایه ها چی میگویم؟ خیلی اشتباه کردیم منظر. یگان اشتباه نکردیم. بگذار مردم بداند که عشق پاک نمیرنده است و عاشقان تا نفس آخر برای هم مبارزه میبرند. من پشیمانم از کاری کرده خود.
нарас маро. дурист. бобуна нагир номи маро. ба ту тааллуқ надорам. касе ҳам нафаҳмад аз омадани ман. куҷо меравӣ ҳоло ист маслиҳат кунем. не ягон маслиҳат намекунем. ман ба қаср меравам ва аз матин бахшиш мепурсам. ту шунидӣ ки вай ҷавобатро дод? шунида аз нав нигоҳ мекунам ва бо ӯ мемонам. ту маро фаромӯш кун. бобуна бобуна гӯш мекунам чӣ арз доред? ман марҳила зани матим нашинохтед? шинохтам, вале аз рӯи хати сабз номи шуморо хат задам. рӯи хати сабз чӣ? рӯи хати сабз яъне онҳое ки ҳамеша дар ҳар вақту соат иҷозати даромад ва баромадро дар қаср доранд, номашон дар рӯйхати сабз ҷо дода шудааст. дишаб номи шуморо хат задам. чӣ хидматимро бинам илтимос? намедонам. дуртар аз дарвоза истед. мошинаш баромад манъ кунед. дигар илоҷ надоред. як бор бо телефони худатон занг занед гап занам. вай бояд ҳақиқатро донад. ҳақ надорам. бахшиш наздики дарвоза нашинед мумкин нест. тамом бас масхарабозӣ. акнун ҷиддӣ. ҳарчи зудтар ӯро хонадор кардан лозим. дигар илоҷ нест. фурсатро аз даст диҳем боз ба доми илму амали ҷоду меафтем. имрӯз назди хоҳарам меравам барои муҳаббат. чӣ мегӯед дадаш? ман ҳайронам. дар дили ин бача чӣ бошад? як бор аввал бо худаш маслиҳат кунем, баъд он тарафаш осон мешавад. бо ӯ чӣ маслиҳат мекунед дигар? як бор имконият додем, ҳамаро шарманда кард. бо муҳаббат маслиҳат мекунем. ба ҳар чӣ зудтар тӯйро қарор ме. ҳамин хел кунем хубтар аст. кӣ медонад боз чӣ гап мешавад? ба ҳар ҳол модархон, бо матин аввал як маслиҳат кунам. ҳарчӣ бошад тенҷӣ нест. ин чӣ аҳвол аст дар сикаву сурати ту? бо матин ҷанҷол шудам. вой доде, бо гапи мардум сар мешад. ягон ҳамсояст пешат баромад. барои чӣ ҷанҷол кардӣ?
талоқ кард. намедонам. безор шудам аз ҳамин зиндагӣ. монед худамро кушам. ҷони ҳама халос шавад. ҳамиқа кори дигар монд ки ҳарду дунёта ҳаром мекард. чӣ гап шуд? кале нақл кун, ором наисто. ҳеҷ гап нашудааст. ман наметавонам дигар дар он ҷо зиндагӣ карда. ман медонам ки ҳеҷ гап нашудааст. ин духтар худаш айбдор аст. одам дайду ки шуд дигар на тоқати хона дораду на аз кӯча. бобуна, барои чӣ омадӣ? барои моро шарманда кунӣ? дафт кун бар ба кунҷи хона нишониро. мардуми қишлоқ дигар рӯи моро нигоҳ намекунанд. биё хона дароем. бар. дарам. худо гира ту бари духтара. тез гум шав. намедонам. дигар барои ман на касе ва на чизе аҷиб нест. дурӯғ будааст ишқу муҳаббат. чӣ хел кунем бачем? як ҷавоб диҳ ки сарфарои корамонро равем. гуфтам ку фарқ надорад. ҳар тавре ки мехоҳед кардан гиред. ман барои худ як маротиба зиндагӣ кардам. акнун ин дафъа барои шумо зиндагӣ мекунам. раҳмат бачам, раҳмат. охир мо дар бадии ту нестем. талоши ҳамаи мо барои хушбахтии туст. ин кори бозӣ нест бачам. як бор хато кардӣ майлаш гузашт. акнун ақладро худат кор фармо бача. муҳаббат ҳам чӣ қадар духтари зебову батамкин аст. ҷуфти муносиби худро акнун меёбӣ. худо хушбахтиву пирӯзиятон беҳадду канор бошад. ҳамеша хонаатон обод бошад писарам. туеро қарор диҳед сарвар хоҷа. вақт дарёст. матин ту розӣ? муҳаббат ба ту маъқул аст? гап зан охир. фарқ надорад. гуфтам ку падарҷон. дигар акнун ҳама занҳо дар назарам якранг метобанд. розиям. ана ин бачаи бо ақли тарбия кардаи ман. раҳмат бача, раҳмат. ман медонистам ки як рӯз не як рӯз шумо ба ҳам мерасед. муборак бошад бачам, муборак бошад. ассалом. ин бача кист? писари ошпаз. назди ман биё. дар хонаи мо ҷой бисёр, нозу неъмат фаровон. бигзор ҳамеша бо мо бошӣ. ҳар кас ризқи худашро дорад. дарта кушо! ҳей! ҳамсоя? эмай пушти духтартам безору ай худтам безор. духтаришта келин накардаму бева шуда омад ҳоли келин мекунам. бева нагӯ ҳамсоя. якумуш ки духтари ма бева нест. дуюмуш ки ваям дар талаби бачаи ту намурдааст. чӣ вай ҳақ надора хонаи авлодош биёяд? эй то хонаи авлодуш омада на? як шаби дароз дар адир қати бачаи ма шаба рӯз накуна. фаҳмиди шарманда? мо аллакай келинамона ёфтагием. медонем вай духтар ки
морам кайҳо боз домода интихоб кардагӣ. як бачаи нозанин, соҳиби молу мулк, зару зевар, тилло. ту аввал бачаи худта равгир ки думи духтари мана нагирад. эй гӯш кун, ту думи духтарта калтатар кун ки дар ҳои бачаҳои раҳгузар напешад. фаҳмидӣ? зиндагии худшо обод кунад. тамоми қишлоқ дар бораи шумо гап мезанад. шармандаҳо дар бораи бачаи ман не. ман ба ҷои шумо мешудам, аи қишлоқ кайҳо кӯчида мерафтам. ҷон бисёр хубай. касе да ки намефора рафтан гира. эй, дар танапуш бева, дар танапуш. як шарманда худути якташ духтарут беномусҳо. муре номатона пас кардед. оилаи беномусҳо, фаҳмидӣ? ӯ беваи духтарта бугӯ ки аз манзар ягон чиз умед накуна. фаҳмидӣ? ма қариби овозаи тую карнаи сурнаи бачама мешнавам. фаҳмидӣ? мурене шармандаҳо, беномусҳо. бибини мараҳка мазоқ кардини ё мефаҳми қати духтараш чӣ хеле ки мехоҳанд, чӣ коре ки мекунанд, бачаи маро усал кардианаки ё. шунидия? боз дар қишлоқ гапи ту. чӣ кор кунем бобуна, чӣ кор кунем? сарама дар кадом санг занама? рӯи шармандамона бо чӣ пӯшонем? бо ин афту андомат омаданат як бало. бо манзар барои чӣ вохӯрдӣ? ту тамоман беақл шудаӣ. манзар туро мехост дар вақти духтари катта буданат мегирифт. ман ҳоло ҳам духтари каттаам оча. тани маро белибос на манзар дидасу на матин. ва ҳанӯзам марде ба ман нарасидааст. вале тақдир чунин кард ки дар назди ҳама бадномам, шармандаам, сархамам. ту ҳоло ҳам бо шавҳарат ҳамхоба нашудаӣ? барои чӣ? барои он ки ман ахмақам, кӯрнамакам, аз бахти сафед ношукрӣ кардам. яъне ман фақат ӯро фиреб кардам. хостам аз ӯ халос шавам ва ба манзар расам. фикр накардам ки ман тану нафси худро ба манзар не ба матин бахшидам. акнун ҳушам ба сарам зад ки ман ба шавҳари худ хиёнат кардам. худоё, духтари беақл. акун аз манзар мондаву аз матин ронда шудӣ. ба мардуми қишлоқ чӣ гӯем? магарам куч бандему, ба ягон ҷои дигар равем. не, куч намебандем оча. ман ба қаср меравам. матин маро ҳеҷ гоҳ намепартояд. боварӣ дорам. не модархон, ман тамоман дигар дар бораи ӯ фикр намекунам ва нияти аз нав гирифтанро ҳам надорам. ташвиш нашавед. раҳмат писарам. ин масъаларо барои он бардоштем ки хонадоршавӣ кори осон нест. худо нокарда оилавайрон нашавед ки мо дутарафа месӯзем. ҳам барои тақдири туву ҳам барои холаат. вай дигар барои модарат нигоҳ намекунад. барои ҳамин бачем кӯшиш кун ки зиндагии солим барпо кунӣ. модархон, ман гуфта будам ку дигар бароям аҳамият надорад ҳамсарам кӣ мешавад. акнун ҳама духтарҳо дар чашмам якранг метабанд. бовар кунед. вале муҳаббат бояд дар дилат ҷои махсус дошта бошад.
ана ин тӯҳфа аз номи модарат. чӣ аст ин? роҳхат ба фаронса. О. мо мехоҳем ки моҳи асали шумо дар фаронса гузарад. марҳамат. мешавад маъқул. роҳхати моҳи асал дар фаронса. медонед чӣ модархон, ин на танҳо орзуи ман. фикр мекунам ки орзуи ҳар як арӯсу домод аст. ин муҳим нест бачем. муҳимаш хушбахтиву якдигарфаҳмии шумост. бале дуруст модархон. ташаккури зиёд. ҳамаш мешавад модархон. парво накунед. ҳақ надорӣ оча, ҳақ надорӣ. вай пеши ман наомадааст. ман худам овардамаш. як гапа нафаҳмида чӣ рафта ҷанҷол мебардорӣ? вай зори мову хонаи мо ҳам нест. зор нест? дамаша гирифта дар хонаи шушина. агар вай ба манӣ мебуд ба шавҳараш хиёнат мекард, хайрат ки ту ӯро нагирифтӣ. набошад дарди сарат мешуд. оча гапта хоида зан, асоса надониста. ҳақ надорӣ ин хел гуфтан. ҳақ дорам. ту бачаи манӣ ё сӯхтаву пухтаи бобуна? сӯхта пухтаи бобуна. дафшав набошад аз хонаи ман. рав афтата набинам. ин гапа ба ҳама арӯси офтагид бугӯ. ман ҳам набинумша. вай зори ту нест. фаҳмидӣ? дар ҳаққи ту намурдааст. не дар тарабхона намекунем. ҳавли хуб аст. меҳмонони мо хеле зиёданд. дар тарабхона ҷой намегиранд. майлаш ҳавлӣ бошад ҳавлию, лекин танзимро риоя мекунем. меҳмони бисёр дар кор нест, аммо ҳамин хештаборҳоро даъват кунем кифоя аст. масъалаи даъватномаҳоро чӣ кор мекунем? агар ба уҳдаи матин гузорем, вай ба фикрам тамоман тайёр намекунад. тамоман беаҳамият шудааст. ҳеҷ гап не. ман худам ба ягон ширкат супориш медиҳам. ин кори он қадар душвор нест. муҳимаш он аст ки матинро дар мадди назар гиред. о барои чӣ вай беаҳамият мешудааст? оиласозӣ кори осон нест? рост. ҳозир агар ман гап занам, фикр мекунад ки барои амнияти хоҳараш ташвиқ мебарад. беҳтараш шумо насиҳат кунед, модархон. гапи шумо ба вай таъсир мекунад. албатта. хуб шудааст хонум сарват бегим. ҳей шарманда, ахир ҷудо шидаи шуш. як ҳафта шид меган дар ҳамид ҷаҳай. хуҷаинаш қатӣ ба чӣ бегумо қапидайша? обу рӯи ҷугиам пас кард. ҳоли мардуми тоҷик фикр мекунанд ки лӯлиё ҳамашам калиянд. намедонанд ки гузаштаҳои мо шӯра худо мегуфтанд. ҳоли босоз ки ба дарға накадиян шонаи қишлоқ. худошон номус дошта бошанд, агар куч мебанданд. бо нигоҳ кар содай моя. чӣ гап шуд бобуна? тенҷи аст? ман ба қаср меравам оча.
пеши Матин меравам. ин ҷои ман нест дигар. нагуфтам ки кӯча набуро. ягон таъна мешунавӣ. ҳамсояҳо таҳқир кардана? худо гирад ин лӯлиёни гапкуна. набуро дигар. оби ширин дар кор бошад баъз гурд гирифта мебиёрад. бачаҳо туиро қарор доданд. табрик. насиб бошад кай? рӯзи якшанбе соати 18 марҳамат кунед. рухсатӣ мегирӣ ё кор мекунӣ? аслан медонӣ чӣ? кор кардан мехоҳам, вале тӯҳфаи туёнаи модарам маҷбур мекунад ки рухсатӣ гирам. ва медонед чӣ? баъд аз тӯй ният кардем ки ҳамроҳи арӯз ба Париж равем. бале. ана Моҳиясал. ҳамин янгара нагуфтӣ ки аст ё ки махфӣ аст? махфиам нест, духтари холам аст. зур медонем ҳама заҳмати очатай. акнун оҳиста оҳиста сарвати авлоди падарат ба авлоди модарат меравад. аз насиб аст. ҳеҷ гап не, бигзор. ҳар кас ризқи худашро мехӯрад. муҳим хушбахт бошанд. рост ин пулу мол ҳама вақт ёфт мешавад, вале бахтро ҳам ҳар рӯз аз мағоза харида намешавад. вале медонед чӣ? дӯсти ҷониро ҳам дар мағоза намефурӯшанд. бахт фақат бо ҳамсар нест, ман фикр мекунам. рафиқи хуб доштанам инам хушбахтӣ аст. мо бояд дӯстои азиз кӯшиш кунем ки ҳамеша ба якдигар устувор бошем ва дӯстии мо боз ҳам мустаҳкам бошад. бале рост. салом алейкум. модарҷон, акнун ман мехоҳам ки барои муҳаббат худатон зару зевар интихоб кунед. ба чашм. салом алейкум. салом алейкум. шумо ба мо нишон медиҳед ки аз куҷо интихоб кардан мумкин? марҳамат, аз ин тараф интихоб кунед. марҳамат. тоҷи зарин шуморо хайрмақдам мегӯяд. ба интихоби зару зевар хушомадед. ана ин тӯҳфаи ночизи ман ба хотири муҳаббат. модарҷон, ҳар чизе ки аз дасти шумо бошад, он қиматаш баланд аст. ташаккур. хуш омадед. ташаккур. раҳмат. салом алейкум модарҷон. салом. шин ин ҳамон духтарат? ҳа, ҳамон духтар. чанд бор фолаша дидем. тӯмори бахт ҳам додам. чӣ шуд? ҳеҷ соз нагирифтӣ? ношукрӣ кард. мефаҳмидам агар хуҷайнаша не худаша ҷоду мекардам. хуб, боз чӣ шикоят дорӣ? ин ҷувони марг қати шавҳараш ҷанг карда баромада хона омадааст. шуд бас, фаҳмидам. онҷа воқеа тамоман дигар буд, бо айби худаш. ҳоло чӣ мехоҳед? паго ният дорем ба хонаи шавҳараш рафта ӯро супорем. пешомадро фақат худо медонаду, вале ҳар чизеро ки аз пиром шунидам мегӯям. он чизе ки ҳоло ният доред барор мегирад. рафтанатон зарур хурсанд меоед. чӣ хел нафаҳмидам. шавҳараш қабул мекунад охир? аллакай гуфтам ман худо нестам. ягон гапатона нафаҳмидам. хайр канӣ пага равем.
чӣ гап мешуда бошад? агар ба гуфти худатон шавад, хурсанд оем, боз дуо мегирему тӯҳфа меорем. раҳмат, раҳмат оҷа. хуш омадед. додош, бобу набояд ба қасд равад. хайр як хафагӣ шудааст, ҳеҷ гап не. ҷавонон ҳама вақт хато мекунанд. матин роҳашро нигоҳ дорад. биёед барем, соқу саломат ба хуҷаинаш супорем. аз ин тараф аз гапу калочаи мардум халос мешавем. аз тарафи дигар духтар бебахт намемонад. ҳамун бача хоҳад худаш ба сараш намеояд. раҳша нигоҳ дорад мегӯед. аз куҷо медонӣ ту? о, бобуна худаш гуфт. ман ба ягон гапу кори бобунаи ту бовар намекунам. чӣ коре мехоҳед? худатон кардан гиред, мара хуш накунед дар инҷа. инҷа шинед? ин хел намешад додош. нахоҳиам барои бахти фарзанд маҷбур мешӣ. хай як таваккал ба худо мегӯему, хапудан мерем. шуд нашуд ягон роҳи дигарро фикр мекунем. гӯш кун духтар, ҳамун бача тура чӣ гуфт? талоқ кард ё ки фақат ҷанҷол бардошт? гап зан бачам, додод сарфарои кораша равад? не, талоқ нагуфт. ман худам зиқ шудам. беиҷозаташ баромада омадам. ана гап дар куҷо будааст? хай майлаш, тайёр шав. пагаё рӯзи дигар худам бурда мемонам. аз ман як бурдам бошад, ҳеҷ гап не, мебарам. он тарафаша аз тақдиру қисматаш мебинам. хезанак рафсем. азим, саломатро хурдӣ? ассалому алайкум. кан инҷа биё. аз мактаб омадӣ? синфи чанд шудӣ? 8. дар кадом мактаб мехонӣ? мактаби рақами 14. офарин. рӯзнома чӣ хел? баҳо чӣ хел? 4-5. офарин. бина мумкин? майлаш. ҳамеша ҳамин хел кӯшиш кун ки бо боҳои аъло таҳсил кунӣ ва дар оянда як мутахассиси касбӣ шавӣ. офарин. офарин. ҳама 4-5 ку. ана ҳамеша ҳамин хел кӯшиш кун. бо боҳои 4-5 бо боҳои аъло таҳсил кунӣ. маҳгир. ошхона рав, хӯрок тайёр аст. ягон хӯрок хӯр. модарат ҳамунҷост. мондаҳои кор бачаҳо. раҳмат. ассалом устод. ва алайкум ассалом. қариб овардед тахти ҷамшеди шаҳзоди моро? ҳа, кӯшиш дорем ки то бегоҳ буд кунем. гӯш кунед. як тахте месозад ки ягон арӯсу домоди дунё чунин тахт надошта бошад. фаҳмо? пулашро фикр накунед. албатта, тоҷикон ҳолидей омода аст.
салом ба ҷанобон ва хонумони олиқадр. ҳамаи шуморо ба ин ҷашни бошукӯҳ қиматӣ ва муҳаббат хонадор мешаванд хайрамақдам мегӯем. аз номи аҳли ҳозирин сарвархоҷа ва сарватбегимро бо ин рӯзи фархунда табрик мегӯем. инак бо иҷозати шумо тӯйро бо савту суруд ва рақсу шодӣ кушода эълон менамоем. худо кунад ки ҳардутон 200 як ғазал шавед, косаи талх бишканед ширинтар аз асал шавед. аз ин маҳал аз ин макон ба шаҳри ишқ биравед, барои лабҳои ҳама 1001 масал шавед.
дар саҳна сарояндаи хушобозу маъруф бобуна аз рӯи номус ту бояд ба қаср намеомадӣ. номус маро ба ин ҷо овард. аммо хеле дер. қаблан бояд бо номус ин ҷо меомадӣ. дигар аҳамият надорад барои ман. ин қарсаки хунук маро рӯҳ афтода намекунад. ман медонам ки матин маро чӣ қадар дӯст медорад ва ман барои ӯ аҳамияти калон дорам. ки ҳастӣ лӯли? нозирон, барои чӣ нигоҳ намекунед? кӣ медарояду кӣ мебарояд? узри зиёд. ман як лӯлии роҳгузарам. ҳамин амонатиро гуфтам ба соҳибаш супорам. ангуштарине ки шаби никоҳ ба ман дода будӣ. зеби ман надорад. хубтараш ба нав арӯса тақдим кун. ана ин туморчаи туам дигар зеби ман надорад. ба гардани дӯстдоштаат банд. ба ман де ангуштаринро. ман намехоҳам дасти як зани бегона ба тани шавҳари ман бирасад. ман ҳам намегузорам ки дасти марде ба тани маҳбуби ман бирасад. гарданбандро ба ман де. даст дастро мешиносад. ё ин ки аз даст гирифтӣ ба даст супор мегӯяд.